Дӯстон, ҳозир худман ҳиҷома мекунем. Ҳамин худам, ҳамин худам ҳиҷома. Ман бисёри шогирдо, ман 99% дар санаи худам ёд додам. Дар санаи худам ки то мақсад хита бибинӣ, чӣ кор мекуна, бар да як кас дига. Пага рӯз намеган, ки вай кие, мегӯяд, ки фалонӣ ёд дод, устод фалонӣ буд. Фаҳмидӣ? Хуб ҳастед, бародаро, тинҷе, коракотон хубам, Парвардигор сарбаланд бошад. Ҳамн сумкаи мана биёр, ҷиям, дар онҷа чие? Я охана бигиримаш. Эфир да ё майда майда? Хуб. Не, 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 не. Коротон хубам, ба ҷуре. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Билолбой, созе, тинҷе, назе. Коракотон хуб ҳастанд. Парвардигор сарбаланд бошед. Худованд дарди сартонро набинам. Аллоҳу акбар. Ҳозир ида рост кунам. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Чӣ ёем? 937 733 93 93 рақамҳои мо, бародарҷоно. Хубе, теҷе, дар ҷое ки лайкак пайкак то бимоне. Ман ҳозир ссылка ра дар Телеграм мепартом. Кадмет суҳбат карданӣ дар Телеграм будро, иншоалло, ба воситаи чӣ суҳбат кунем. Телеграм, Телеграм бобоҷон 88. Дӯстони ман, дароед дамакас. Ҳозир я рост кунам, ки гап затон бутунам қатитон. Ҳозир аз он шудем. Хелш мекунам. Пас эфир даем, бача. Хуб ҳасте, ҳама тинҷӣ, саломат бошӣ, бародарои қанд. Алҳамдулиллоҳ, ҳамроҳи бобием, ҳамроҳи бобӣ, бобии тиллоӣ меган, я бобии тиллоӣ, бобии тиллоӣ ҳаҷ омад, алҳамдулиллоҳ. Анҷа шитем қатиш. Ҳозир, бачаҳои азиз, бахши зиёд, ҳами ман часпунам, ки будро я лайк муни гуфтӣ. Халал. Аз ёвуша. Хуб, дӯстон, аппарат ман рост кардам. Ҳамату хубе, тинҷе, коракотон хубанд, Парвардигор сарбуланд боше. Чӣ ҳол дорӣ, бобоҷон? Раҳмат ба падару модар. Саломат бошӣ, бародар, саломат. Каягу кор бе документ нест, бе документ. Дина ман видео кардам, кори бе документ барои бародарое ки имконият, шароити хуб доранд. Ман барои чӣ ҳозир эфира кардам? Мо, алҳамдулиллоҳ, ҳамроҳи як ширкат, ширкати бақувват. Дар ман дузанда дар кор, модаро, бародаро, шахсе ки дору, бисёр чиз дорум, бародарҷоно. Ҳозир суҳбат нисбати дору нест. Боз як то нишон тиём. Нисбати дору фору метавонӣ ба ҳамин рақамҳои 93 93 937 733 93 93 занг занед. Ман эфира барои чӣ кардам? Илҳомиддин, Илҳомҷон, нашинохтам, мутаассифона. Ҳозир, дӯстони азиз, камтар суҳбат кунем. Чӣ хел аст? Хелиш кунем, хел болои мекашиша. Ана хел фал мекунам. Бобои тиллоӣ. Хуб, дӯстони азиз, дар ман илтимос, лайкҳор тоомне, хоҳиш мекунам, як 200 лайкш кунед ку. Ман, бародаро, ман эфири ҳеҷ кас кор надорам. Ман инами эфире карда истодам. Дӯстон, агар одам гунаҳгор боша, мегреза, барод, на дар эфири худаш, на дар эфири як кас дига медроя. Ман ки ба хотири Худо бегуноҳ будам, ман дур омадам, дар эфири ва ё суҳбат кардам, то ки Бифаҳмам, доказать кунам бегуноҳии хидмат. Дигар кор надорем. Темаи СМ Шарипов, флангари, ин чизоро дар инҷа гап назанем. Соҳа соҳаи худмона, як суҳбати хуб кунем. Нигаҳ кунем, метунед ҳамин эфира роӣ кунед, пагар агар сохранить ам кардам, ба модарое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, бародарое ки дар Тоҷикистон ҳастанд ё дар гӯшаву канори Россия кору фаъолият доранд. Дӯстони азиз, дар ман чӣ дар корай? Дузанда. Ман имрӯз худам рафтам, ба як ширкати калон ҳамсӯҳбат шидам. Дар ман дузанда, дар сумаш ман ҷавоб метим. Агар дар ҳолате ки кор кунӣ, соати корӣ дигар кунӣ, табель аст. Дар табель мисол менависанд, ки бояд нами мисол гап, Бобоҷон саҳари соати 8 омад, то соати 7 ё 9 омад, то 6 бегая кор кард, анми қадар кор. Хуб, ба ҳамон хотир, дӯстони азиз, ман шуморо гуфта истам, ки дар кораш, дар сумаш ман худам ҷавоб метим. Ман имрӯз ширкат рафтам, худам одаморо қабул менам, пага видео мебурам, иншоалло, монтаж карда истодам, худам одаморо қабул мекунам. Бачаҳо, Аллоҳ шоҳид, ки ай 80 то 100 чанда, то 200 чанда сум гирифта истем, барое ки кор кори хуб аст. Фақат перчатка медӯзӣ, шапка медӯзӣ, шарф медӯзӣ, либоси мақсад инами стройматериале ки ому стройка кор мекунанд ё раҳрӯ мекунанд, ҳамаёро медӯзанд. Тамоми намуди формаҳо духта мешавад ауҷа. Хуб, готовый бизнес. Андре, Андре дар кадом шаҳрай? Хуб, дигар кунед, дӯстон. Ассалому алайкум, бобош. Бузек. Э, бародаро, ки ғайбат намекуна, парвош надорам, парво ҳеҷ ка надорам, барое ки мардуми мо агар ки сад ки кунӣ, мутаассифона намефаҳманд. Ба ҳамон хотир касе чизе менависад, ҳар як кас, ҳар як қавм, ҳар як мусалмон ё ки номусалмон бо даври замони худаш, ба асри худаш пеш Парвардигор рӯзи маҳшар ҷавоб метиҳад, иншааллоҳ. Агар чӣ гунаҳгор бошӣ, чӣ бегуноҳ бошӣ, ба амали худат. Амал яъне ки амали некат ба нек, бад гуфтӣ ба бад. Ба ҳамин Бобоҷон як суҳбат кунӣ, ки беҳурматӣ нашавад, баъд суҳбат кунем. Гап зан, Бобоҷон, чақ чақ қатила. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракотуҳ. Дӯсто, ҳама хубе, тинҷе? Ҳол бе бобозӣ ҳама шиносо кунем. Ин Бобоҷон номаш Шарофиддин, аз шаҳри Ҳисор, ки алҳамдулиллоҳ дар Рамазон омада буд. Мо ба хости Худо, ба дастгирии баъзе бародаро паси экран сум пум ҷамъ кардем, ҳаҷиш роҳӣ кардем, хати ҷиянаш ҳоҷӣ шида омад. Метунед боби ҳоҷиш бигӣ. Ана Бобиҷон, гап зана кар. Бародар, ҳама хубе, тинҷе, ҳолтон хуба? Ҳар ҷо бошед, сарбаланд бошед. Алҳамдулилло, мо ҳами пеши Бобоҷон дем, Худоро шукр, пеш Рамазон омода будем, хеле хизматҳо кардан. Алҳамдулилло, даҳи охир дар Рамазон фазли илоҳӣ ки рафта омадем. Чанд рӯз мондӣ? 21 рӯз дар ҳаҷ будем. Бародарои бобӣ, яъне ки модарзод чашмош нобино ҳастанд. Я дар аму Салиҳин ТВ ва филм дидагӣ буде. Гап занак, Бобиҷон. Худоро шукр, бо омадем, бо алҳамдулилло, инҷа бо Бобоҷон қабулмон кард. Навози дар пеш ҳамин бародарем. Инҷа Худоро шукр, ҷиҳанмон кутӣ будем. Ҷиҳанмон рафт кор, Бобоҷон дар хизмат ҳа. Ҳамин шери нар хизматмон кард шуда. Гуфти капо ки ҷавонмарду ҳимматбаланд, воқеан ҷавонмард, бовар кунем, бародари мо. Худо умрша дуроз кунад ва аҳли ҷаннат гардонад ва ҳамаи шуморо Худо ба зиёрати хонаи худаш насиб кунад, ба фазлиш, омин. Омин, саломат бош, Бобиҷон. Иншааллоҳ, мо ба хости Худо, дӯстони азиз, чӣ кор кардем? Рафтем, як ширкати калон қати ҳамсӯҳбат шидем. Иншааллоҳ, ака, шахсое ки дузандаи моҳир бошанд, мо ҳамон одаморо мегирем. Нигаҳ, мисоли гап, дута модар меояд пеши ман, я бародар, я модар меояд пеши ман, иншааллоҳ, ман ҳар дивора мегирам. Фақат шахсоне ки регистрация ё ки патенти Москва дошта бошанд, хоҳиш мекунам, московский патент, барое ки кор дар метрои Алтуфино, дар метрои Алтуфино худам мерам, дар завод мебарам шо, иншааллоҳ. Ҳар як кадамта пропуск рост мекунам, худам пропуск рост мекунам, шуморо мебарам, иншааллоҳ. Ҷои хоб хостелай, аммо беҳад тоза аст. Пага дар Ютуб мепартом, мебинед, иншааллоҳ. Тоза ҳаст, ба ҷои хоб таъмин мекунам. Агар кадме ки суми патент надоре, аммо миграционка и тоза доре, и барои на ҳама дахл дорад, барои шахсое ки духта метунанд ё ки ақаллан 50% духта бутуне, шуморо бо уҷа ёд метиҳанд. Работа, яъне кор, сделка. Чӣ қадар кор кардӣ, ҳам қадар мегирӣ. Бачаҳо суми хуб кор карда истодиянд, иншаалло. Агар ки ҷои чизе хуб намебуд, ман худман дабало намедохтам. Ман ҳар як нафареро кор мебарам, аз сари суми оила ки ӯ коргар, ман намегирам. Бугум ту заррани, бугум ту ки мисол мегем, ман ҳар як одамеро ки кор мебарам, мисол мегем, 10 одама мегирам, ба ҳамун ширката мебарам, ба ҷои кор таъмин менам, ба ҷои хоб таъмин менам. Кадмеш патент дора, алҳамдулилло, кадмеш ки надора, мерам дар сахро ва патентоша соз мекунем. То патентша гирифтан, бо меояд, кор мекунад. Дар дарини ҳамунҷа чӣ кор мекуна? Сумша получать мекунад. Аммо ман барои ҳар як нафар ай уҷа ба мана сум метиҳанд, ай ҳисоби ширкат метиҳанд, ай ҳисоби зарплата ӯ хоҳар ё бародар намекунад. Хуб, баъд ба ҳамон хотир эҳтиёр. Баъд масъалаи ҳамаи бачаҳо бисёр мегӯянд, ки намешавад, ки ҳамин сбор а бас кунем. Ман иншоалло пага ё пагоҳи дига видео мекунам. Раст, мардуми мо ин қадар ҳамин сбор а ҷазир кас. Сбор ам як чизи маънӣ дошт. Сбор ам як одами ниёзманд, дар ҳақиқатан ниёзманд. Мутаассифона, ҳамаро мақсад касатса надора, дахл надора. Бо пага рӯз ҳамун қисмша набаранд, партоянд, ки бобоҷони хеле гуфт, маъюборо ё ки ниёзмандора Парвардигор мушкилишо осон куна. Аммо ҳозир, мутаассифона, дими гусалаш качида мега, ки мана сбор камакак як ҷош дар кара. Мана, на шарм монда, на ҳаё монда. Пеш одам мебурд, як шарму ҳаёи исломию мусалмонӣ буд. Ҳозир шавҳар зана пешак мекунад, ки бира дар уҷа гирьяву нола, ки сум ҷамъ кунанд. Наоборот, зан шавҳара пеш мекунад, ки рӯи экран бурмад, рӯи экран бибине, ки сбор чӣ хел карда мешавад. Мисоли гап, ман фарзандам, худо касал нашава, касал шава, бояд ман гову гусала мафурӯшам, агар ки биён, қолинои хона мафурӯшам, телевизор мафурӯшам, ай ҳама зурум биёя, ки ҳами як хонаи дигам бимона, ки агар ҳамун хонам дар фурӯш биёя, аки шитоби бесарпаноҳ намонам, амакома, тағоёма, ҳамаша бигум, баъд бихезам, муроҷиат кунам, ай қишлоқ шиёрши ҷамоа, ай ҷамоат район муроҷиат кунам, ай район шаҳр муроҷиат кунам. Зурум ки нарасид, баъд чикор кунем? Ба сбор. Тамоми ҳами кас нума ки як ҳами як ҷош дар мекунад, сбор. На номус мундай, на як намедунам чӣ бигум. Масъалаи сбор ман ака, иншоалло, пага ё пагаи дига видеоак мекунам. Мегӯм, ки бародаро, ака, худованд қасам, я марги мурда намехӯрам. Мард мурда барои чӣ? Ҳар як мурдае ки ай Москва мерава, ба Тоҷикистона роиш мекунем, 38 ё то 48 ҳазор аз худ мешавад, инакда 58 ҳазор. Барои ки ҳамун морг барои балзам кардани танаи ҳамун мурда чӣ кор мекуна? Барои балзам кардани ҳамун танаи мурда сум мегира. Аммо бисёр маҳал қати Ҳоҷи Қосим намемонем шу, ки бисёр меги балзам наки серам, балзам ҳеч изменить наменак, просто камакак запах а мегирад, тамом. Ба он хотир ҳамин қадар мешавад. Барои чӣ мо вақте сбор ш мекунем, 100 100 ҳазор ҷамъ мекунем, баъзе бародарою хоҳарои аз дунё мегузарад, барое ки авё фарзандҳо мемонанд, сета, чорта, шутоби ҳаму зурш набиёя ҳаму модар ё ки додара. Ба ҳамн хотир мо сбор ш мекунем, 100 100 ҳазор дига зиёдтӣ дар дастшу метиҳем. Мақсад ҳамин қадар аст. Салому алейкум ва раҳматулло. Гӯш мекунам. Алло, алло. Ҳай, гап назад касе. Бародаро, дур омаде, гап зане, хоҳиш мекунам. Ба ҳам хотир, бародаро азиз, масъалаи ҳамин сбор хела бемаънӣ шидааст. Яъне ки аз ин, алҳамдулилло, мо сум кор накардем, намекунем, и карданиам нестем. Ба ҳам хотир, бародарои меҳрубон, барои мегӯяд, ки сбор ам ку, вақт надорӣ, зиндагӣ дорӣ. Ягон сбор е ҳаста, ки дар сум ҷамъ намешава. Баъд чӣ кор мекунанд? Ана мора накардан. Охи, касалӣ, касалиое ки ҳастанд, худо ҳидоятшон кунад, чӣ қадар профессоро, чӣ қадар духтурои бисёр дар ҳамин больница ҳои тоҷик, Россия, яъне Москва, ҳисоби ҳамин тоҷикҳо ҳастанд. Вақте ҳам касалӣ, бира пеши духтари тоҷик, бугӯ: «Мана бепул укол кун, бепул мана табобат кун», немеган. Правильно? Барои вай зиндагӣ дора, ӯ кабинета, офиса гирифта, вай давай аренда метиҳа, намекунад бепул укол. Мега: «Хоҳарҷон, 500 рубл мешава». А барое ки 500 рубл бишава, бояд пеши блогер бирава. Дар лицо и блогер ҳозир ҳукумата мебинанд, дар лицо и блогер ҳозир духтара мебинанд, ҳамара. Агар ки блогер отказ кард, хок дар сари ӯ блогер зад. Охи, блогерам инсонай, ваям зиндагӣ дора. Ба ҳамн хотир Ай бай, ба худо қасамай, ман мефаҳмам, баъзе комментариҳои ҳамин бародаро мебинам, валлоҳи қасам, зиқ мешавам. Ман парвои ягон комментарияи бад неки шумо надорам. Ман мегӯм: худоё, агар гунаҳгор бошам, парвардигор, ба пасттарин дузахта мана ҷо кӯ. Агар ки, парвардигор, бегуноҳ бошам, ҳидоятам ку, ҷаннатулфирдавса насиб бигардон. Ӯ аю комментарияи бади шумо ман ягон ҷо ҳичи намешавам. Чӣ душном мекунӣ, зан, чӣ фарзанд, чӣ чӣ чизе ки гуфтам, гуфтам бигиред. Аммо ман зиқ ба шумо мешавам, ки э ҷавонмардо, э шерои наре, ки 20 сола то бисёри канони канош 25 сола душноми бад менависед, бисёр 18 сола, 15 сола. Оё шумо рӯзи қиёмат ба ин комментариёту чӣ ҷавоб метиҳед? Мегӯянд, ки дар дарини ҳоҷатхона, туалет надро, ки вақте дурмадӣ, гап назан, ки дар он ҳолат малоикаҳо паси дар местанд. Туғри, домло? Бале. Паси дар местанд. Агар гап занӣ, ва ё медуроянд, ки чӣ вақт мегӯянд, чӣ мегӯянд, ки дар паси дар мемонанд малоика, чап рост. Ба худо ки бараҳна мекунӣ. Бараҳна мекунӣ ва хуб хуб. Ба ҳамон хотир шумо хиёл мекунед, ки бобоҷон шуморо набинад ё касе дига шуморо намебинад. Вақте ки комментарияи бад менависӣ, Аллоҳ дидай содай, малоикаҳо навистай содиянд. Ту бад навистай соди бобоҷона, тарафи бад, чапи малоика чапи бад менависад. Агар бобоҷоно нек навистай соди, ман худман мисол биёрам, ки ягон кас бо хафа нашавад, навиштай содаед. Хуб, агар ки не, шумо ина ҳами бандагое ки бандагоне ки шумо бад менависед ё гап мегӯед, ё ки зино мекунед, ё ки дуздӣ мене, ё дурӯғгӯӣ мекунед, биё зимине биёве, ҷое биёве, ки Аллоҳ шуморо набинад. Дар ҳолати навистанед, ки бира комментария бад бинавис, ки Аллоҳ набинад, ҳамин хеле зимин вуҷуд дорад, ки худо набинад? Ин ғайриимкон аст, ғайримумкин аст, барое ки Аллоҳ дар ҳамаи ҷо ҳастай, мебинад. Ту ба кадом ақла душном мекунӣ, бародари азиз? Ман, алҳамдулилло, блогерам. Ман ай суми рекламаҳои ҳалолам. Ман қимор тари, чӣ мегӯянд, конкурс понкурси ҳаромам реклама намекунам. Ягон фаҳшу фоҳишаҳо, мақсад, дискотекаҳоро барои арақ парақ мефурӯшанд, реклама намекунам. Носу сигарет реклама намекунам. Аммо рекламаҳое мекунам ба фоидаи мардумай. Алҳамдулилла, вай су метиҳанд, ман айвай зиндагима мебарам. Ман блогерам, аммо блогере ҳастам, ки хиёл мекунем ягона блогер бигири. Манай ягона блогереам, ки барои ҳама доступный, барои ки метрои Люблино ҷои хидмай ҳаррӯза пашти 99, 30 рӯз бошад, дар ҳами як моҳ 28 рӯз, 27 рӯзи дар ҳами офисам. Ман ба шумо доступный м. Биёе, дар ҳами пешам бишине. Ай пеш, агар ҳар як шахсет, ки сомнение дорӣ, биё пешам. Агар ки ба саволо ҷавоб нагирифтӣ, бира 100 видеом ку. Аммо ягон касш намеояд. Ё шояд ҳамун нависандагои безеб меоянд, ҳамиҷа дилон намешаванд гап зананд, ҳам меоянд, ҳамашу даҳоншу гиз мераванд, алҳамдулилло. Аммо ай ӯ дур навиштан ин кори ҷавонмардӣ нест. Ман ба навиштаниҳои шумо кор надорам. Ба ҳамон хотир, алҳамдулилло, ҳозина ман мошин харида, мошин фурӯхта истодам. Яъне мошина мегирам, алҳамдулилло, миём, ягон ҷош безеба, бачаҳоро метим, созиш мекунанд. Албатта, ӯ бачаҳоро сум додан дар кор. Ин аку ҳозир як чи ту бугум, як секрет. Опеле буд ку, опела, ки ӯ рӯз харидамаш. Ҳамон опела чӣ кор кардам? Гирифтам, овардамаш, дусад чанд ҳазор бо бародар хай гузашт, 210 000 гирифтамаш. Гуфтам, 250 000-ам тари мефурӯшамаш, ки бо генераторш кард. Хулоса, ай ҳамон опел дар байни 3 рӯз ман 22 000 кор кардам. 22 000, 2000-аш дар ки рафт? Дар ҳамон устое, ки генератора часпон. Яъне ки бо 1000 рублига бензин, 19 000-и тоза ай ҳамон опел ман кор кардам. Ин ака ман секрета мегум. Ту ба ҳамон хотир риск мекунӣ. Оё ҳамон опела меёри дар раҳ, ё ки ҳам мошина меёри, дар раҳ мезанӣ, мешкана, правильно? И рискай, и корай. Ба ҳамон хотир ҳаракат мекунем, риск мекунем. Морам зиндагӣ дорем, морам як хеш мега, ҳами ютуб бро, бра дафша, ох, як кори ҳалол кор. Кори ҳарам кардам дар ҳами ҷамъ? Оё ҳами мошинфурӯшӣ бизнес кори ҳарамай, ки и бизнес, яъне савдо кардан, и суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки мега, ки 97% аст даромад дар киҷоай? Дар савдо ҳай, дар савдо. Кори Колия Таҷик, бародарам чанд бор савол метия, бо нага ҳами савол гирифтаистай. Бародаро, ягона бародари Колия Таҷик манам, ягона шахсе, ки ҳамаи Информатсиё ҳастай даманай. Ягона ҳастай шахсе, ки метавона айрӯи Колятаҷӣ хай бикуна. Айрӯзе Колияра бурдиян, ягон бор дида, ягон видеош ман хай бикунам? Наоборот, ҳамқа видеоҳои бад пас задану боло задан, ман наоборот хестам. Чӣ душномое Колия мана накард. Мутаассифона, мегӯянд, яке аз паси мирда, яке аз паси одами зиндонӣ, яъне тирмашудагӣ гап назан, барое ки дар даруни қабр, дар гур намедонӣ ҳоли мирда чи аст. Баъд некш нагӯ, фақат дуо ки дар ҳаққаш. Аммо шахсе ки зиндонӣ мешавад, дар ҳаққи вай бад нагӯ. Вақте тура гапи сахт мезана, аз уҷа гап нагӯ. Хай, ака, Худо нигаҳаш бидора, ҳидоятш куна. Гапи сахт нагӯ, барое ки шояд ягон душмане ҳаст дар ин тирма, ки ҳамая заставить мекунад. Мақсад вай пештар рафта, шояд ягон бақои даруни тирма мега, намедонам, ки Бобоҷона душном ки шояд Колятаҷӣ ки бурмад ё Ҳоҷи Комрон бурмад, пагару сари стол шитем, ба ҳар суханаш ҷавоб мега. Аммо ҳозира шавай да уҷай, ман, Аллоҳ шоҳид, ки дар ҳеҷ ҷо ҳаракат мекунам гапша сахт назанам, барое ки ӯ бародар бародар аст. Хай, шаш фарзанд дора. Хатогӣ падараш буд, ай аҳли байдаш буд, чӣ хел буд, набуд, корро аз дасти мо гирифтан, чӯ бурдан, чӣ кор кара накара, намедонам. Баъзе чизҳое ҳастанд, ки мутаассифона ман дар экран гуфта наметавонам. Аммо вақти Колия Таҷик мана ҳақорат кард, Бобоҷон 88-та бояд падараш, амакош голосош мондам шу, ки падарҷон, шумо биёед дар бари ман бишине, бигӯем, фарзанди мо хай дар тирмай, шояд ягон хатогӣ кард, ягон номаълум ҳолаш бад аст. Ҳам нисбати ҳамин бачара мо айтани вай бахшиш мепурсем. На омадан, ҳечи. Ба ҳамон хотир, бародари мо, бародари азиз, тема Колия Таҷика яс мемонем, бародар Муҳаммад Шарифи Исем Шарифа ус мемонем, бобои Лангари ус. Ма ба ягон блогер кор надорам, кадмеш гап дора, биёя. Хуб, ба ҳамон хотир, бародари меҳрубон, хоҳиш мекунам, ки гапи зиёдтӣ назанӣ. Хоҳиш мекунам, бародари азиз, ки ягон гапи пастбаланд назанӣ. Фаҳмидӣ? Батарея қати не, не. Ба ҳамон хотир, бародари азиз, ҳаракат кунем, ки батарея чӣ пастбаланд нисбати ҳамдигар назанем. Хуб, масъалаи ду кор як, хай, мошин савдо кадмет мепартом, зурту мераса, метунем, иншалло, биё, биёе, суҳбат кунем. Кадмет наметунем, пастбаланд нисбати ҳамдигар нагем. Хуб, салому алейкум, ака. Сенҷи, хуби, ҳоҷӣ? Занг задӣ, ака, дар эфир будам. Ман медонам, дар эфир, дар эфир дуромаду чата кардед, ба гирифтен, чӣ хеле кард дигар? Намедонам, ба худо. Чӣ намешавад? Кай ба манам навиштаи? Ҳоз дар эфир нанавиштай ба мана ҳечи. Дар ҳамон эфир поён нависта будам, навистагим ма да метавонад, дар шумо наметавонад, барое ки калид нест. Ҳам як бор гар нобуд шидо, чӣ кор кард, бо чӣ хелеш кардем, пайдо шуд. Ман намефаҳмам, шо худ медонӣ. Ин ҳами ҷеем. Алло, чӣ карди, сарои? Касе равған. Э, равғани сиядона рақамо қати занг бизанӣ, 93 93, додар ман ҷавоб ту метиҳ, иншалло. Касе да билет самолет дастошай, дар ин рақамо скриншот кунед, дар ин рақамо занг занед. Бизнес ҳақи. Бобоҷи, ина коғази дуроза карабду, ки ҳамин мардум да нишон тем, номерои телефона гуфта, як дигаш мега, ака, коғаза майдатар наме, майдатарш каред, бо мега, намебинам, чӣ навистагӣ. Ина майдаакш. Замбури асал касе да дар кор боша, папугая фермашам дорем, марҳамат, скриншот кунед, любой точкаи рӯи замин роӣ мекунед. Бобои ҳоҷӣ, чӣ гап дар эфири шумо? Дар бораи чи мавзӯъ, дар бораи чи? Мавзӯъ дар бораи кор. Имрӯз як ширкати калон қатъи ҳам суҳбат шудам, рафтем, договор бастем. Сок не, не, суҳбат кардем, алҳамдулилло, шартнома бастам. Худам ба кор мегирам, худам мебарам, ба ҷои хоб таъминшу мекунам, ба ҷои кор таъминшу менам. Агар ки сум надошта бошанд, шахсое ки документи оригинал доранд, патентшу мекунам аз ҳисоби худму. Баъд дар рафти корш оҳиста оҳиста маош қапида мешава, гирифта мешава. Аммо кор сделкаи, ака Фатҳиддин, хела хуб, бачаҳо оилаки хуб мегиранд, яъне перчатка медузанд, шапка медузанд. Ҳами фақат занаки ё бародари дузанда дар кор. Уҷа просто копать, ломать нест, дузандаи моҳир дар кор агар боша, иншалло. Метунӣ ба мана смело рӯй кунӣ. Комментария ман як гап мегӯм, нами чанд кас ягон тат мана намешиносен, кадоме ҳақорат наисесен ку, ягон тат кати ман баъда салом кардагӣ нестен, ягон тат як пиёла чойта хӯрдагӣ нестам, кати апа ягон тат дам гирифтагӣ нестем, ки мана ҳақорат наисен. Шумо ҳама одамое, ки дар ин ҳами комментарио ҳақорат менависен, дар дигар миллатҳо меравен ку, ман дар гапам ҷавоб мегӯм, гапҳои беҳтарин менависен. Вақте ман нав блогер шида будам, телефон дар дастим нехи мерафтам, дар Душанбе съёмка мекардам, пад яхелш ман дар кадр ғалтм, биё дафке мара мебинан хонангам, ту намедонӣ ма ки войма мекардан, удалить кардам унҷа рафта. Ана ҳами конденсора ба ман дидам баъди чашмам, ки дигар миллатҳо рафтан, куни ҳамаи миллатҳоро лесидан, қурутови бепул, шакаро, шашлик, ҷои хоб бепул. Ана ҳами то рӯзе ки ҳами кунлесӣ мекунед, ҳами хел ҷонтон дар азобае. Фаҳмидед? То рӯзе ки кунлесӣ мекунед, ҷонтон дар азобае. Шумо бояд тоҷик бошед, бояд фақат тоҷика дастгирӣ кунед, як духтари тоҷикра адамон дастгирӣ кунед, як бародаратона. Бачаҳое, ки таксӣ мезанед, вақте ки областҳо мерен, дар раҳо бинен узбака, қирғиза, тоҷика, фарқ надорад, дар раҳ мондага гирен, то як ҷои ободиро баред. Ман ҳамин шавин ҳамин навакак дар як раҳ омада истодам, як духтара, як бачаи қирғиза кидать кардам, фаҳмидӣ, бо акбоҷо дар раҳ кидать кардан, аз ҷои кор сир кардан, раҳ адамон сумкаҳошон дар дастошон ҳавои хай, то як кафеи узбакора бурдум, бо хесм омадам кафои кором. Ин мардуми хуб мехезан, дар комментарио ҳақорат менависанд. Акай Фатҳиддин, ман ака чӣ накунам, нисбати видео кор надорам, хай пас буландан, аммо паси экран ман хизматҳои худам медонам барои мардуми тоҷик, хусусан чӣ хел дар хонаат раҳ метӣ, чӣ хел нигаҳбин менӣ. Ҳатто духтарое будан, ки тит пит будан, гирифтӣ, тавбат шукарӣ, дар мошин гирифтӣ, роиш кард. Ман ин чизҳоро шоҳидам ба чишмои худам паси экран, хусусан дар ҳамин масҷиди Сафонова. Агар ягона блогере, ки бояд мана удар мезад, ҳамин мезад, не ки ака мегумада иҷа ай ҳама суми калонтарин ай мардак дар ҳамуҷа партофта буд. Агар дар ҳамуҷа ман ҳаромхӯрӣ мекард, ман мекард, Фатҳиддин якум мана чикор мекард? Удар мезад. Не ки бекар ба хотири Худо биё, ҳарчи нагем. Хулоса, масъалаи кора гап занем. Ака, дастгирӣ кинеда, ман ҳами ширката гирифтам, ака, бирам пеш пеш, иншоалло, ай сари ваям шуморам сум кор кунем. Манам кор мекунам, албатта. Илай мошина ки ҳай мекунем, гуфтаи мошина фурӯш. Ин рӯз видео кардам, дар ютуб партоту гу, ҳамо ка ҳақорати бисёр найза, комментария видеора маҳкам кардам, ки миёра гуфтум, ҳамон таша зиқ накунам. Яхеш ҳақорат нест, охи ҳамин паҳто то ҳақорат кардана. Комментария аҳамият надти, манам ҳамин шитам ҳақорат кардастиян, охи ақли ҳам мераса. Ин ҳамин номерои ма чор та ҳашта занг занен, як пурсӣ кине, бародар, ина хеле кор бола. Ина ман мегӯм, таки валлои биллои таллои, ин ҳамин рӯз як бачаҳо занг задан, ҳамин хонаи ма 120 километр Павлода зиндагӣ мекунанд, мегӯянд: «Ака, дар птицефабрика кор мекунем», мега, «паспортҳо гирифтагианд», мега, «сум наметаҳам», мега, «сум мега», мега, шаш ҳафт кас мебиям, мега, ҳама як кабинет медурам, мега, заданое мекунам, мега, ки ака, дили ҷигаро реш реш карагианд, мега, «биё ёрдам», ки мега, оно мардако зора мезананд, зора мекунанд. Ман медонӣ чӣ гуфтум? Шумо гуфтум, мардум Нижний, гуфтум, шумо бурдем 2020 фурӯхтем, гуфтум, пастайт кардем паҳто, гуфтум, мошеннико. Ман гуфтум, дили мондагӣ ай мардуми Нижний дига, агар намебиёй дастим, ки бирам ёрдамшон кунам, намекунам, гуфтум, ёрдам. То бобои мула, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Аки, медонам, ки Аллоҳ шуморо нобино кара, иам як чиз мегӯям, як қудрати илоҳия дамбо дар бандаҳо нишон медиҳад, ки гумроҳӣ накунен, корои безеб накунен. Хеле қудратҳо дорум, лекин бо яке бандаи бинош ай ношукрӣ кардана намедонам. И ёра, ин мардума чӣ гап занем, намефаҳмем ёра. Алҳамдулилла, алҳамдулилла. Шумо сада, шумо кай омадед инҷо? Мо, алҳамдулилла, 3 рӯз шуд. Рӯзи якшанбе омадем, рӯзи шанбе шабона фуромадем, як 3 рӯз шудем инҷаем, алҳамдулилло. Ҳолот хубай, тинҷӣ? Алҳамдулилла. Тарафода чанд қа мегардем, дар тарафҳои Москва? Ҳозиражда ҳамин назди ҳамин бародар демаки, намедонам, чанд қа мегардем, бо ҳамин бародар хизмат мекунам, ӯ билетмон мегира, бо роҳӣ мекунам она. Ана дӯсто, алҳамдулилло. Бародар билет тара мегирам, боз билет. Бародар, мара дидӣ? Ту медонӣ, ки ман нобином. О, медонам, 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 ман Ҳаст кинота ки дони тамошо гӯш карда кина бошам, гӯш кина бошам. Дидани ма барои худат насиҳат ай, дидани ма барои худат ибрат ай, дидани ма барои худат як воизи зинда ай барот. Агар хоҳӣ ки бифаҳмӣ, Аллоҳ қодир ай. Пас бояд инсон забони хуб дошта бошад. Касое ки дашном мекунӣ, бародаро, касое ки сухани бад меге, ҳамаи пага пурсида мешавад. Дониста боше, бародаро. Хоб, ход ҳаққи бародар Бобоҷон, касе ки меге, инсон аввал фикр мекуна, як нафара надида баҳо намегузора. Бовар кунед, Бобоҷон маро намешинохт. Ман, алҳамдулилла, омадум рӯзи пеши Рамазон, ҳамчун бародар қабулум кард, хизмат кард. Ин, алҳамдулилла, қати ҷанмон роҳӣ кард, рафтем ҳаҷ, омадем. Ҷанмон гуфт: «Ман мерам кор», хесмон рафт. Ина бо ҳам Бобоҷон дар бари мо. Шумо ай ҷавонмардӣ ай зиёд меша. Барои ҳамин нафаре ки дашном мекунӣ, пеш ай дашном кардан аввал андеша кунӣ, ки зеро ки рӯзи қиёмат пурсида меша ай гапҳо. Касе набоше. Барои ҳамин инсон дар дунё бояд амали солеҳ карда бошад, амали солеҳ дошта бошад. Надида як касе бояд туҳмат накунад, зеро ки бадтарин гуноҳи баде ки як инсона надониста туҳмат мекунӣ, дар ҳаққиш туҳмат мекунӣ беҳад. Ё нафаре ки дашном менависӣ, пага рӯзи қиёмат ай зубонат кашида меша ай гапҳо. Барои ҳамин, бародаро, ман барои ҳамаи шумо ибратум, насиҳатум. Як бояд шумо ибрат гире, бояд дарси ибрат боша барои шумо ман, зеро ки касое ки меге ки ина Бобоҷо ҳаромхӯр, агар ҳаромхӯр бошад, ҳамчун бародар мода хизмат мекуна. Агар ҳаромхӯр мешуд, моро дар иҷа раҳ медод. Дар ҳами Москва, бовар кине, ҳатто як хел ҷиҳан ё ин ки як бародар бародараш раҳ дода наметавона. Ҳамчун ту ҳам, бародаре ки дар шумо фикр кина, кани нафареро хизмат кардагӣ ҳасте ё нафареро раҳ додагӣ ҳасте, дасти маъюберо гирифтагӣ ҳасте, як бор ку фикр кунед, бародаро, як маъюба боре дастша гирифтагӣ ҳасте шумо, ҳадди ақал ягон хубе барои ягон миллат тихтон кардагӣ ҳасте. Акай Фахриддин, беҳад паси экранҳое ки нишон наметаҳ, ин акай Фахриддин шунидесудис, паси экран, рӯи экран намебурад, чи хизматҳое ма дидем. Не, ман барои бародаре ки дашном мекунам гуфтодам. Ҳамин бародаре ки дашном мекунам, мақсад, яъне ҳамуно да гуфтодам, ки ҳамин инсон пеш аз дашном кардан хуб бояд андеша кунад, ки дар рӯи бисёр чиз ҳаст, ки дар экран намебине, лекин паси экран воқеан ҷавонмардо хизмат мекунанд. Барои ҳамин, акай Фаҳдин, шуморам Худованд барои хизматотон муваффақ, комёб, бурдбориҳоро Аллоҳ насибтон кунад. Омин, омин, раҳмат. Лекин дар дашномҳо рӯҳ афтода нашавед. Касе ки дашном мекунад, ки фардо рӯзи қиёмат барои шумо фоида, шумо эрод нагире, сабр куне, пага рӯзи қиёмата пурсида мешавад. Ӯе ки дашном мештаган, пага пеш шумо рӯпарӯ мекунанд. Шумо вақте ки даъво мекунед, ӯ агар савоб надошта бошанд, агар савоб бошанд, савобоша шумо до метиҳанд. Агар савоб надошта бошанд, Худоё, мегӯяд, ин мана бегуноҳ, мақсад, ман ҳақ чиз будум, мана дашном кард, Аллоҳ аз гуноҳи шумо гирифта бор мекунад, зеро ки намедонад, ки шумо чӣ хизмат кардаги, ӯ намедонад. Анаму гуноҳҳои шуморо бо даво бор мекунанд пага рӯзи қиёмат баъд ва чунин дашномошон. Барои ҳамин фақат ба сабр бошед дар хизматҳо. Барои ҳамин, бародаро, ҳамаи касоне ки дар ҳамин навор ҳасте, ҳаматона Худованд тавфиқ теяву морам тавфиқ теяву бародарои хизмат мекардагирам Худо муваффақ, комёбу ва бародарои мусалмонро ба зиёрати хонаи худаш ҳамаро Худо насиб кунад. Омин. Омин, омин. Шумо кай рафте омадем, бобои Қори, ҳаҷ? На, 31-уми март рафтам, 20-уми апрел ауҷа раҳкӣ шудам. Баъд шабо шуда сидам, гӯям, 21-уми апрел дар ҳаминҷа шудам шабона, рӯзи 20-ум, 21-уми апрелда. Ай, соза. Хай, уҷа оли ҳаво гарм ай, ай Тоҷикистонда дида. Э, уҷози гарма, 40 градуса ози рафтаги. Бо омадем ҷа, ба ин бародар қабулмон кард ҳаминҷа мусофирӣ. Соза, соза. Ягон сухани ноҷо гуфта бошем, бахшиш. Ин мардуми мо, бобои Қорӣ, бисёрош, бисёрош. Ҳар хел гапҳои безеб менависад, дар канали тоҷикҳо дуромада. Дар дигар миллатҳо мераванд ку, гапҳои нағз менависанд, гапи безеб наменависанд. Бале, яъне мебохи яъне минусаи мо мусалмона анамия, ки мо муваффақ намешаем. Давай, брат. Салом. Камбучи мо анамида. Кине, бош ки. Иншолло. Гап зан, гап зан, гӯш дорам. Акай Фатидин, кани гап зан, ки бо гӯш кунем бо ма. Чӣ шуд, яка пас? Овоз шур мешид. Ака Фатидин, куҷо шид? Нест шуд овозаш. Чизи гап зад, овоз нест шуд. Намедонам, чӣ хеле парид. Ака Фатидин. Ака Фатидин хеле парид. А, ина бурмад. Пайдо шуд. Гап зан. Парид дар телефони ман. А, фаложе. Акай Фатидин, чанд солаӣ? Бобои қори, ман нав 44 да дуромадагиам. Айма майда буда. О, медонам. 80 таваллуде? О, дими январ. 3 сол айма майда буде. О, ака, медон, майда. Пеш сан саниш рафтем, чико кардем? Ё дарак дори, сан саниш рафтагид ма? О, ба дарак дорум, ки савола додум. Соли 97 ва 98 буд. 26, 27 сол пеш. 26 сол пеш тақрибан. Рафт, я бародар бисёр ами эътироз кард, ки биё, ами ма оператсия чанд пулша, пулша метем. Хаба, гуфтум, майла. Ба рафтум ба хотири дили ҳам бародар. Худум, алҳамдулилла, парвоша надорум. Ва пеши дари асан сан расем, гуфтум: «Парвардигоро, ҳамид ма ки, алҳамдулилла, медоним, ваъдае ки ту додӣ, ман ҳам ваъдада орзу дорум». Ҳамин дар дуо кардам, дур омадам, ҳама ки нигаҳ кард, гуфт: «Чӣ омадӣ?» Гуфтум: «Барои чашмом». Гуфт: «Намеша чашмои ту тоба». Ҳама ки биромадам, омадам, гуфтум: «Бародар, намешуда оператсияда». Лекин дар Ҳиндустон мекарянд ку як вақто. Як вақт як одам рафта карда, лекин бо баъд як 6 сол, 5 сол гузашт, бо чашмош бо нобино шуда буд. Як бачаи тоҷика бурда буданд, ҳамонҷа карда буданд оператсия. Ва як модарзод қорӣ буд, бурдан карданша, як 5-6 сол пас бо ҳамон хел нобино шуд, баъд дигар чақаш нашуданд. Ана, иншолло, ҳамоям меша, худо хоҳад, мо мехезем, ҷамола мебинем, умед дорем ҳамин чиза. Иншолло, иншолло, рӯзи қиёмат. Иншоалло, ин беҳтарин ваъдае, ки ҳадиси қудсие, ки расул са ки Худованд ваъда карда, ки касере ки ду то маҳбубтарин чиза гирифт, ивазаш ҷамоли Худованд ай. Яъне беҳтарин, маҳбубтарин чиз барои инсони чашм аст, қиматтарин чиз барои инсони чашм аст. Касое ки чашм доранд, ин неъмат ҳам медонанд, ки биноги чи аст. Аммо афсӯс, ки ба қадри ин неъмат намерасанд. Ҳамуна метавонанд, ки дар дигар ҷо дар роҳи савоб сарф кунанд, аммо афсӯс, ки дар дигар ҷо сарфш мекунанд. Бобои хориҷон, як сухан барои ҳамон одамое, ки моҳи шарифи Рамазон мешаванд, ҳамаш намозхон мешаванд, рӯзагир мешаванд, баъд носкашия мепартоянд, сигареткашия мепартоянд, баъде ки Рамазон буромад, бо ҳаму коршона давом метиҳанд, бо дигар намоз ай хотиршон мебурояд. Ҳамин одаморо як бор як насиҳат мекардем, як ягон кас дар эфир бошад, мумкин ки ҳамин мисол айраи бенамозӣ гардаву панҷ вақт намоз гузара. Одаме ки мисол намоза метавона хондаву фақат дар Рамазон мехона, Рамазон ки буромад, тарки намоз мекунад, ҳамонро як насиҳат мекардем, зур мешид. Эфир дар 316 одам дидестам ман. Парвардигор ҳамаро, мову шуморо, ҳамаро ҳидоят кунад. Ҳамин дидани ма барои ҳамоно ибрат ай, алҳамдулилла. Барои ӯ инсон як бор ба дунё мебиёд, як бор мера, тамом. Дигар ин дунё дигар тамом нест, омадан дар ин дунё дигар барояшон ҳамо. Ҳамин насиҳат худ шабия, ки ҳамин метавонад Худованд, ки биногине фал дасту пота гира, чикор мекунӣ? Барои ҳамин нобиногӣ ман барои ҳамаи касе, ки дар эфир тамошо мекунад, ибрате, ки яъне Худо қодире, ки ҳар неъмате, ки дода, ба зудӣ гира. Ҳамин қашбасандае барошон. Барои ки ҳамин бобои қораи моҳи шарифи Рамазон мешавад, дар ҳамин мачито ку, ҳамин мачито Россияда ҳамин одам ку моҳи мерезад. Рамазон шайтоно баста мешаванд, ба ҳамин хотир зиёд мешавад. Боз шайтоно канда шуданд, бо мардум тарк кардан намоза. Касе тарк мекунад, вой ба ҳол мешава. Барои ҳамин ҳолаш бадтар мешавад, рост. Дигар зиёд шуд нагӯям. Ҳамин нобиногӣ ма барои дарс худаш ақл дошта боша. Ҳозир Худо шалат кунад, куҷо мерад? Бедаст пол кунад, куҷо мерад? Ҳамин худаш ибрате барошон. Аи зиёд ба филм барои ӯ фоида надорад гап задан. Ҳамин касе бина ҳамин нобиногия, мефаҳма, ки ин неъмати бузурга, ки гирифт, дигар тамом, бар намегардад. Барои ҳамин ҳоле ҳам сари вақтае, ки бародаро ҳар як неъмати Худо додагиро шукр кунанд. Шукршо ба ҷо оварда наметонем, лекин шукргузор боша бояд инсон. Бале. Тамом. Як одам лотин, ман дар Ӯзбекистон зиндагӣ кардастам, мега, зиндагӣ дорум, ки чи насиса, ман нафаҳмам, лотинӣ насиса. Мега, мана ёрдам кунед дар Ӯзбекистон, мега, ки мана ёрдам кунед Ӯзбекистон. Мана кӯмак кунед. Чӣ кӯмак шидем ша? И Фатҳиддин блогера. И Фатҳиддин устоди мана, устоди. Ай ҷунми, шукр ба ҳамаш ко ака Фатҳиддин. Бо агар дигар бачаҳо бошанд, пайваст шу кунам роҳи сафед шумо ба ӯ. Э, ман хона омадам, медонам, хона даму рад омада садам. Бобои лангари кардам, бобои лангариам чӣ рой кардам, оповещение клуб агани хадмеш кор. Бародаро, миёви, ака, занг бизан, бе сомнение, бе ягон чи худ мегирам, мебарам ба кор, ба ҷои хоб таъминш меба, шарте ки кор кунад. Сделка ай кор чанд қадаре кар мегира. Бачаҳо, ҳамин рӯз 150, 180, 120, 80. Хай, дута грузчик буд, дута тоза кунам. Ҷои хобам ҳастай. Ҷои хоби бепул, регистрация и бепул. Аби айлови бародар тоҷик гап зада, вообще бо вип мешавад, хобшад дид. Бе ҳазур, ака, ман пага видеоша мепартам. Хуб, акаҷон, Худо нигаҳдор. Бале, Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон, шобод бошед. Мара буро раиҷа, аки ман буромада наметонам. Хуб, бобои лангари, ҳамҷо бошӣ. Худо ҳистон кунад. Хуб, бародар, ҷавоб диҳен. Ман намоз мехонам, аммо ҳамаша хонда наметавонам, фақат алам кулачота. Барои депорт доред кор? Барои бачаҳои депортатсия, барои шахсҳои беҳуҷҷат ман ду кор ба шуморо тавсия дода будам. Якеш овощной базаи Сабур буд, ҳамин видеои миёвеш. Яктаигаш дина барои стройка буд, метавонӣ ҳамҷо барои кор кунӣ. Ман пага видео мепартом. Бародаро, кадме дузанда ҳасте, иншаалло, метавонед занг бизанед, ман худам мегирим шу дастумам. Аввалаш Парвардигор, худам ҷавоб метиҳем, ҷои хобту таъмин мекунам, регистрация ту мекунам дар ҳамҷа, дар баъзе дани ҳамҷа плюс бо чӣ буд, дар ҷои хобуш бепулай, регистрация ш бепулай. Баъд тамом, хай, ӯ хурду хӯрокш аз ҳисоби худтон. Аз соати 9-и саҳар то 6-и бега, шанби, якшанби выходной. Ай бачаҳо суми хуб кор мекунанд. Агар кадмеш ки бихоҳад, по подработка, яъне ки то соати 6-а кор намекунад, то 8, 9-а кор мекунад. Ҳай, медузи як чикор мени мошиная, ман намефаҳмам. Пага, пага, Фазолат, ман пага, модари азиз, Агар худам видеоро мепартом, ба номеро қабул мекунам, дар мошин худам мебарам, ту кадмет ҳуҷҷат дорӣ, ҳуҷҷат ба ҳуҷҷатота мемонем, бе ҳуҷҷатота граница худтон мерем, меои, ҳуҷҷати тоза, кори тоза ҳай. Беҳад тоза, кор беҳад хуб аст, алҳамдулилло. Завод ки қариб як 500-600 нафар дар коре, метавонӣ иншоалло бо дили пур занг бизанӣ, бибинӣ ки то ҳамин рӯза ман корро реклама мекардам, худам хуш набудам. Пага худам видеоро ки партохтам, оли номер нагирифтам. Пага мерам номер мегирам, номро дар видео мегузорам, иншаалло. Дар Москва кор, дар Москва, дар метрои Алтуфьево. Хуб, пага худам ки партохтам, бидуне ки ман номер мемонам, худам ҷавоб мегӯм. Дар кор, дар ягон кор ҷавобгарӣ ба гардан нагирифта будам, дар пули ягон кас ба ҷавобгарӣ ба гардан нагирифтам. Бародаро мегуфтам, мо гарантӣ тамом, дар ин худам ҷавоб метиҳем, иншоалло. Пага кори дӯзандагӣ, бародаро метавонанд бирам кор кунанд. Шапка медӯзӣ, майка медӯзӣ, пози перчатка як 2 миллиард штук, 2 миллиард штук, это не шутка, правильно? 2 миллиард дона ози перчатка духтан дар кор, 300 занак ёки мардак фарқ надорад. Дӯзандаи моҳир кадмет натуне, камкам метуне, чӣ кор кунӣ, ёдтон метиҳанд, хая муддате не ки ҳами кор кардӣ мегирӣ, кор накардӣ намегирӣ. Уҷа ё мош намени ки сари моҳ ба шуморо баъд 50 000, 100 000 битиҳанд. Кор кардӣ, получать мекунӣ, накардӣ, намекунӣ. Фаҳмидӣ? Эфири ман кадме дурмадане, бародари азиз, телеграми Бобоҷон 88 бидуроед, 1200 подписчикам. Ҳамун ссылкара партофтам, ссылкаи ҳамин эфира. Дар ҳамун ссылкаи эфир бизанед, ман аиҷа чӣ мекунам, шуморо қабултон мекунам, иншоалло, суҳбат мекунем. Агар грузчик дар кор не, уҷа грузчик дар кор нест, фақат дӯзанда. Ҳозир мо ҳам дӯзанда дар кор. Алейкум салом. Савера меге ки ман дар Ӯзбекистонам, ба мо кӯмак. Мо иҷа шуморо ки бидунем, чӣ хел бидунем, чӣ кӯмак кардан дар кор? Дар рақамҳо занг бизанед, ина рақамҳои мо: 93 93 ёки не, хел калон калон. Ҳиҷома пиҷома ҳамаш, мо ҷои ҳиҷома дорем, худ мо ҳиҷома мекунем, ҳама шароитҳо хубанд, алҳамдулилло. Аллоҳу акбар. Хуб, дӯстон, бо чӣ бигӯм? Кор ҳаст, кор, тамоми намуди корро реклама кардем, тамоми намуди борро реклама кардем, тамоми намуди авиакассаро реклама кардем. Намерам. Пага я иншоалло бояд ду мошини дига мепартом. Кадме омад, нол подписчик дора, кадме аст, кор ҳаст. Ойлик чанд пас метиҳад? Ойлик нест, сделка, суми хуб кор мекунед. Салом алейкум варам. Раҳматуллоҳи баракату, ҳоҷӣ. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ҳоҷӣ бобо, як чи пурсим, патишем. Гӯш Ман дорам. Қассобум, ягон кори қассобӣ неста, ҳоҷӣ бобо? Кори Неке қассобӣ? Доверение. Беҳуҷҷат ҳозир намедонам. Ҳозир беҳуҷҷат хеле мушкил аст. Беҳуҷҷат фақат ҳамин ҷои сабур чӣ кунед, биред ҳамонҷо кор кунед, мардум 70-таи тоза гирифта истодиянд. Хай, ҳамаи исӯзи 55, 60-та тозаат мемонанд. Аму чи тамошо кардум, ҷои унум я склада я карточку. Бале, бале. Пиёз. Бале, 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 акаҷон, бале. Аму ма чиз Қассобӣ хеле специалист қассобӣ қассоб буда. Қассобӣ бисёр аст, аммо беҳуҷҷат, акаҷон, ҳозир ягон кас ба гардан намегирад. Да, мисол мегӯем, як ман гова меёрам ба шуморо, бояд ҳамун рӯз ҳамун шумо гова фурӯше, аммо шуморо ҳуҷҷат надоред, меоям, милиса мегира, мебара, ӯ гов ҷазир мешава. Худ правильно, мардум риск намекунанд ҳозир масъалаи беҳуҷҷатҳоро. Ай, ягон ягон ҷо ҷои хеле неста, ҳоҷӣ бобо, ҷои говкушӣ калагирем, ман иншоллоҳ ҳама шудаш меравам. Не, ман Гов фаҳмидам. зинда. Худо ака нигаҳ дора, аммо гарантия ҳеҷ кас наметиҳ ҳозир ин масъала, гарантияи масъалаи мо безопасный ия дар назар дорам. Фаҳму, фаҳму. Хуб. Майли, ҳоҷиҷон, паноҳ ба Худо. Худованд ҳифзон кунад. Майли, паноҳ. Хуб, хуб, бародарҷони азиз. Хуб, ту чӣ соат нигоҳ намекунӣ? Хуб, бародар, худо нигаҳдор. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Нигаҳ кунед, бародарои азиз. Мафтуна хоҳар, агар шумо битунед, имконият доред, шумо медиаторе дар телеграм Бобоҷон 88 даро, ай ҳамҷа ссылкаи телеграма копировать ки иҷа бумда, ба воситаи ҳамаи мардум бидроянд. Ба ҳамн хотир, бародаро, пага иншоалло кора ман худам эълон мекунам. Аввалш Парвардигор дар сумаш худам ҷавоб метиҳем. Ширкат беҳад коруш калонай, бачаҳое ҳастанд 8 сол, 10 сол. Хай, омадан, суҳбат кардем, туғрӣ гирифт. Э, вай шӯхӣ кард, ӯ маъруфбой, бибинед, шӯхӣ кард. Вай мана гуфту, як кас дигара намёк дод. Маъруф бачаи хубай, бародар ман. Хай, майлиш, натуни май. Хуб, дӯстони азиз, бо чӣ бугум охир, ака? Шокиров Муҳаммад, салом алейкум. Алҳамдулилло, ҳама хуб, тинч, 100%, алҳамдулилло. Кор, маоши вай, сделкаи бачаҳоро дидам, ки ай 80-70 ҳазор боло кор карда истодиянд. Кор вазмин нест, таямай ка кор карда истодиянд. Ҳай, медузанд мошина, мепора мекунанд, хеле чӣ мегам, қолаб мемонанд хеле. Ака, мехонем, ҷавоб наметиҳем. Муҳаммад Зоиров, чия хонум? Скажите, пожалуйста, где деньги Коля Таджик? У вас дома, у вас дома, Коля Таджик. Сожрали все деньги Коля Таджик. Қобил Ҳусейнов, дай Аллах тебе здоров. Ака бобоҷон, 5000 рубл ёрдам кунед. Пага биёй, Омина, биёй, иншалло, кӯмак мекунем. Ягон кор нест тарафҳои Питер, рӯзи кориса? Намедунам, намедунам, мутаассифона. Салом алейкум, ҳаму бародари хонаш сӯхт чӣ хел шуд? Алҳамдулилло, бародаре ки хонаш сӯхт, бародаро, алҳамдулилло, ай ноҳияи панҷ дина занг зада буданд, рафтем, се мошин борш додан ё ду мошин бор шудан, материал ҳама чиза доданиш, фақат озами семен пеменч мондагиай, сементши, пеноблокай кам хелиш асланиш, алҳамдулилло, таъмиш карданд. Ҷои кори бобоҷон 88, метро Люблино. Хуб, дӯстон, бахш хафат кунед, сарша метрошем. Майлаш, майлаш, иншо. Акай бобоҷон, хаста, ягон дору конкретно барои ҳамхобагӣ? Наврӯз, бале, ҳастай, ҳастай, бародаро, дар ҳамин рақамҳои 93 93 занг занед, додарам ҳамаша ҷавоб мегӯяд, иншоалло. 937 733 93 93. Саломат бошӣ, Шокир Муҳиддин, саломат бошӣ. Что молчишь? Қобил Ҳусейнов, давай, не дразни меня, а то сейчас тебя буду ругать. Акай бобоҷон, созӣ? Алҳамдулилло, бародар. Хоинои миллат нисбати блогерҳо гапҳои вайрон мегӯянд. Нисбати хоинои миллат чӣ гуфтанем? Якумаш, ки мусалмонам, Парвардигор ҳидоятшон кунад. Баъди и гуфтанем, ки Парвардигор барои иқа фитна дохтанашо хору залилшо кунад. Тамом, ҳамқа гуфтанем. Салому алейкум, гӯш мекунам. Салому алейкум, ака Бубуҷон. Алейкум салом, бародар, гӯш мекунам. Ака, хубӣ, саломатӣ хуба? Алҳамдулилло, бародарҷон. Э, ба худо, гапту надорам, хатиам бобои лангарӣ. Чӣ вақт, ака, шумо қа душман доре? Эво, душман нестанд, душман мардонавор рӯпарӯ местава. Ё хак, Худо ҳидоят кунад. Биё, темаро ҳаллиш кунем, бародарҷон, ман безорам ҳамин гапу хабарям. Ба худо, хизмати акаи лангарӣ менам. Ман, ба худо, акаи лангарӣ ба фикр маймон майдаая. Ман, ака, худам дар ҳамин Москваам, ака, мақсадам тиҷорат на кор борам таре. Ба худо, тамошо менам. Хайр. Ай бай. Нигаҳ ки, бародарҷон, ки мо мусалмонем, тоҷикем, бояд дар ҳамин даврае, ки ҳозир тамоми фитна, тамоми ҷазирӣ дар болои тоҷик рафта исте, бояд как никогда бояд мо ан хел сарҷамъ шем. Дар Эрон таркиб чӣ гап шид, дар сари тоҷик заданаш, дар Туркия дар сари тоҷик заданаш, дар Литвия буд, Италия буд, дар сари тоҷик заданаш, ина дар Россиярам дар сари тоҷик заданаш. Как никогда бояд мо сарҷамъ шем, як муш шавем. Аммо мутаассифона ба ном баъзе мусалмоно, баъзе блогеро ё баъзе ходимони дин мегӯянд хучона, ака, гапи сахтшу назанем, ё ки наву хоиншу мегӯянд, чӣ мегӯянд, миллат пас мезананд, пош метиҳанд, сарҷамъ намешавем. Ака, дил пурай, не ки ҳама чиза дар экран гуфта намешавад. Ака Бобоҷон, я бародарам садовник буд дар Москва, чанд сол кор мекард, аммо корбор шид, бечораро гуфтанд, ки 15 минут вақт дар ту, бор банта ҷамъ ку, бубуро бирав инҷа. Бечора на чанд сол кор мекард, ай садовникимон. Хай, файрочкам пеши худам яду рӯз истод, билетш гирифтем, бира. Ака, мардумро ҷанг ва ба бародаркушӣ ташкил кардаанд нисбати Э, боши, ака Бобоҷон, ба Худо, хизмат мене. Худованд мардум надуна, Аллоҳ медуна. Та ай мардум набин. Алҳамдулилла, ҳасбуналлоҳу ниъмал вакил, ҳасби Аллоҳу ниъмал вакил, акаҷон. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. Мардуми Фаластина Худо озод кунад. Ягон ташвиш наша, бародар, сабр, сабр, рӯзи маҳшар мешава, ки дур нест ин нишонаи қиёмат. Ма, ака, ба Худо, зак ма кор омадам, дар Садовод, ака, кор омадам. Ка мегум, ховрам, эфир та дидам, ховм набур, гуфтам, бе ака қатиб шаван. Ман якам бора қатиш наметонам соединить кард, чӣ хел соединить чӣ кам намедонам. Хайр аст, дар ҳам Телеграми Бобоҷон 88 медроe, ссылка и ҳамин эфира партаги мезанем, медроe. Иншоалло, баъд навбат суҳбат мекунем, акаҷон. Аллоҳ нигаҳдорат боша. Худованд ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Боша, камра буброр, ки бір ман наметунам. Тамом, бародарҷони қанд. Бош. Хуб, удалить гости. Хуб, бародари азиз, охи, хоинои миллата чӣ бигӯм? Хоинои миллата як видео кардем, блогери худмо хестан против мо видео кардан, ки чӣ бигӯм? Худо ҳидоятшон кунад, Худованд миллати моро сарҷам кунад. Ай дасти бои чӣ намеояд. Нигаҳ кунед, ҳамин нисбати Смоленский область куҷо равм? Пага видео бурмад, апай Фазолат, баъд занг занед, суҳбат кунем. Ҳозир ман ҳечи гуфта наметавонам. Ман нисбати ватан бугум, бародарои азиз, бе ҷазирӣ, бе гап хабар, бе ягон чиз, фақат мусалмон бар ин мегӯм, ки як ҷанг, ҷанҷол, як фитна, як мисол, мисли инам коронавирус буду шид, ҳама гиҷо гирехт. На Туркия рафтем, на Ӯзбекистон рафтем, на як давлат дига, ҳама тарафи ватан, правильно? Ба ҳамон хотир шукр кунем, валлоҳи қасам, шукр кунем, ватани обод дорем. Валлоҳи қасам, падарат ором, модарат ором, зиндагиму тинҷ, маҳалламу тинҷ, янгаму, апаму, хоҳарму мехеза, я больница мерава, я хонаи ҳамсоя мерава, на я солдата. Ёз я ҷанг ҷанҷол шава, пурри пост мешава ра, нарекин дунёи тинҷа, мегӯи солдато дараҳанд. Дар эфирм паста гап зани, бачам. Ба ҳамон хотир, Зафиқ азизо, даро, дар ҳамиҷа суҳбат кунем, охин ҳамиҷа бидро. Ба ҳамон хотир шукронаи ободӣ кунем. Ба Худо, ба Худо шукр, ҳами тенҷӣ аст, меоем, алҳамдулилло. Почти 99% падарону модароно уже ба куҷо рӯй кардем? Ба ҳаҷ рӯй кардем, ҳар як кадом хоҷагиёмона. Ба ҳамон хотир шукр кунем, ҳами тенҷи шикамому сера, ки мардум ҳаҷ рафта истодианд. Лабай, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Бахшиш, ака, хонаға хобе, рости гап. Як чӣ пурсум та, акай Бобоҷон. Гӯш дорум, акаҷон. Ами ягон кори мақсад боша, агар шофёрӣ, мо мақсад шофёрӣ метавонем, мисол, фарқ надорад, фураю чӣ намуд техникае бошад. Вай, барои шумо дар куҷо қарор доред? Мо дар Москвае. Ҳамин метрои Люблино биё, бозори Люблино, ҷа шофёр қабул мекунанд. Масалан, мегӯянд, албатта, ки шуморо мебинанд, таксопаркҳо ҳастанд, бачаҳои тоҷик, биё, ҳамҷа кор кунед. Охи, фақат камтар ҳаракат кардан дар кор, пурсидан дар кор, ки мақсад, ки ҷоҳо ҳастанд, ки ҷо кор мекунанд. Кор ҳоли кори хеле бисёраю кори аниқ нест, мақсад, пулш гарантӣ надорад, пулшонда гарантӣ нест, бурама ягон ҷои. Мо ҳозир ихел лично намедонам, акаҷон. Як таксопарк оли файродум карай, бояд пага пага дига барам рекламаш кунам, чӣ мошино дора, ман намедонам, фақат медонам, ки таксопарк ҳаста. Агар мошинои фура, мақсад, ягон ихел, фақат ё ки Фудсити мера, ё ки ҳамин Люблино меояд, ҳамҷо ҳам ё агар қабул кунад, ҳо. Ман, акаҷон, паноҳат ба Худо, хайр. Худованд ҳифзат кунад, Худованд барори кор ти, акаҷон. Майли, раҳмат, хайр, моро барор кунам. Хуб, акаҷон. Хуб, бародарое, ки мақсад, ҳамуҷа агар ки кор мекунӣ, метавонӣ, иншоалло, ба сари баланд барои кор кунӣ. Ман пага видеоро мебурам, дар рӯи экран мемонам, иншоалло. Мара хуш кунем. Да Зариф, Зафик азизов, Телеграми Бобоҷон 88 бизан, 1200 подписчик дорум, сурати мондагиай. Да ҳамуҷа бидроя, последний ссылка ра партогиам, да ҳамуҷа суҳбат кунем, иншоалло. Бобои Лангаре, ба фикрам, хато накунам. Сағро, салому алайкум, Сағрадор. Мегум, нав дидум, 250 000 шуда подписчик буд. Мегум, худои, бобои Лангаре. Айман? О. О, айма бози 51 мешавад. Чанд қаш аҳмед надодам, навози мебинем, мега ки як кас добавить 2250 000. Чё карден, ама сӯза хубай? Салому алейкум, бародаро. Чӣ ҳол дорӣ, сарои? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, ҳама тенҷ, хуб. Чами апай мафтунам кадме мега, апой бобои лангари гиҷоши наво хуш омадид навишт. Хушбош, хушбош, ҳама тенҷай, кӯракотон чӣ хела дига? Соз, имрӯз як ширкат хати рафтем, дӯстам, чӣ задам, шаҳрнома бастам. Алейкум салом, бародаро. Хуб, алейкум ассалом, хуш келабсиз, акалары, укалары. Дӯстам, имрӯз бастам, иншалло пага хитам ба филм дамон дар кор мешава ё пагаи дига ҷура метунем ҳар моҳ смело кора барем, иншаалло. Кори чира барем? Нигаҳ кун, мегумад, ба мерай общежитие, общежитие нестай, хостел, хостела ки ба охрана медурой, ҷои хоби тиллоид метиҳанд, душ, стиральный машина, кухня ш ҳамаш қоидавӣ, ҷои хоб метиҳанд. Дар ҳамун шахсое ки мақсад не ки ин официал намегиранд, кадме патени московский дорад, ҷои хобот метиҳанд, регистрация и оригинал дар ҳамун ҷо мекунанд. Кор ай соати 9 то 6-а, шанби, якшанби выходной. Хай, касеш бора бош, шанбиё кор мекунад. Перчатка медуза, шапка медуза, шокола, мақсад форма медуза. Ҳозир 2 миллиард дона перчатка овардан, бояд ҳамаё бидузанд. Зан, марди, тоҷик, узбек фарқ надорад. Ҳамин қадар одама иншоалло қабул мекунем ба кор ҳамаш. Алейкум салом. Э, чикор мекунӣ? Кор пура бе чақчақ кунем, чақчақи худмон накунем. Бародаро, чӣ хеле не, саломатӣ чӣ хеле, кор бура ва ништиягай, ҳама саломатиҳо хубай, тенҷай охир. Э, як биз дорум, бизи мара ҳеч ка намехара? Ман? Мехариш? Хоб, пага меёриш? О, як бизи хуб дорум. Чанд сумач? 100 000. Ин ҳеҷ кор меёриш, 100 000 биза чӣ кор? Вообще ай сари задаги бизи ништияга. Мекуши, мехариш вая, чӣ кор мени? Мекуши, мехӯри, чӣ корш мени? Ту мекуши, мехӯри, чӣ кор мекунӣ, намекуниш? Ҳай, барои чи 100 000 мефурӯшӣ? Мад неста ин мардак, хуб биз. Километр на биз ҷами дохил зур зур дорад, 50 кило гӯшт дорад. Э, бача, и бизи биз шир намета, бародаро. Хай, ҳозир айни баҳора, хай, далешиш намедонам, тай дасти худаш даҳай. Як гуфтай зоди. Нишон биту бизма. Видео не, суратша дорам, видеоша дорам бизма. Дар квартира зиндагӣ ҷо ва биза чӣ караси боқида соди? Ами имрӯз не, ура ман 2 рӯз пеш роем карда будан, чиша роем кардам, гуфтан ами хеле ман ҷояша платить кам гирифтум. Касе падар чанд сум хардиш? Ера ман хелаши тарбия кестам, хай, камтар расход кардам. Ба худо, мо пага ман оли ҳаму Звениго, пага я Звенигород ба филм ба гӯш мерам, як бо як ғаноҷин гирифтани будам. Чӣ мега, чанд кило гӯшт мекунад, дар кафе акция кардан. Эна Исмоил гуфтест, ки чанд кило гӯшт мекунад, дар кафе акция и казан кунем. Исмоилҷон, аки хай тарбияш мекунӣ. Шумо ҳама чизера дигара гуфтаестӣ. Э, биё, гап намеда, бародаро, гап занен ди. Субҳоналло, ман намедонам мардака, ман чӣ бугум. Нафаратон гап намезан. Магар желание тон боша, ишон битем, желание тон набоша, ишон наметем. Ишон битем, бародаро. Бобо, бобо мега, ки ишон бите. Ишон битем, 1000 ташава ишон метем биза. Чуам ҷа беҳақорат бите, ҳақорат сарчид. Не, ки биз бизи калай калай, шоқ поқ надорад. Ангориян бизои мақсад хеле чанд солай? Бизои ман медонам, гӯспанди ҳисорӣ мешава, мақсади хеле чизора медонам, ира намедонам. Бизи киҷое ки бизи хубай. Не. Биз беҳад бизи хубай. Ба худо, як бача ғиноҷин гуфт, фақат бояд бирам ҳамҷа ғиноҷин бигирам, биём. Мақсад гуфтам. 16 000 шава, биза ишон метам. Не, ғинаҷин, ғинаҷин, эй, биз ҳамин хел бизи хубай, ки дар кор шава, бо даромадат меорад. Зурай чӣ ба, Исмоилҷон, дар корай? Исмоила. Набоша, чӣ хеле ки мега, бо боқидагӣ набоша, ки намегирим шаки, чӣ хеле мақсад. Яъне ки боқидагӣ да оғил маънаш мени мехӯрунш, кунҷора пунҷора бо ҳаста, ки дар чӣ мекуниш? Да поля чарош меди. Ай поля гирифт чи ай оғил поғил? Э, не, ира ма и ҳуй буд, сарҳуй буд, бизи маста. Э. О, беҳад бизи маста. Ҳамун ки оғил дорад, Қори Сайфиддин, да ҳамунҷа банд ша, агар не беста ба зимистон фурӯшиш бо қимат мерава. Аре, ози мегӯм, ки охи ози ма як ду та дига бо гирифтагиам, мегӯм, ка мақсад ҳами бизнес, қаб бизнеси хуба. Э, бизнес мошини зура даф ки бизмиза. Охай чанд бора мегӯм, биё мошин бизнесира ёд мумта ёд мунадеса бахили та дига ишон мунад. Нарафтам, ба худо, ман 2-3 рӯз айдим ҳам ширкат будам, имрӯз договор кардем. Чӣ хеле кунем? Ишон битим бачора. Бачаҳо, ишон битим. Бо бачаҳоро намегӯ. Бародаро. Худ ман интерес шид. Не, ман мегӯ, и ҳама да интерес не, биз беҳад бизи хубай, просто бачаҳо оле чӣ карги нестам. Биз беҳад бизи хубай. Бобои лангари боқидагиша, боқидагиш чӣ боша, ма нафаҳмидам. Да дарни оғил мебандӣ, кунҷораш метии, мақсад ҳамунҷа тай поша тоза мени, ҳуйш намекунӣ. Уна шаво бара ҳами хел расход иш кардагием, ки ай кунҷора дайра ма бисёр расход кардагиам. Э, бародаро, мо ҳаминҷа масъалаи савдо бизмиз гуфтастем, чӣ душно мекунем? Шумо девненам, як хеле душно мекунем. Ба худо, ма ҳайрони шумо мардбачаҳоем. Бача, наход мардбача ҳамин хел чӣ ба шумо, ба кадом гуноҳму? Май биза тарбия кардам, мефурам, савдош мекунам, мефурамаш, намедонам инаи Сироҷ. Сироҷ, парвардигори 18 000 олам, саҳар бихези, ки касали фалаҷ шидай. Аллоҳу акбар! Ох, чӣ ба душмон мекунӣ? Инам кунтиё мухана сайнамуҷа меён, охи ҳамун қавми лутан. Биём дафшон, ки ба худо, бадбахтора гум шуку. Нишоти хай шак. Хай, ман ишон метум биза. Бачаҳо, бачаҳо, чистона биёвен. Бизи ман нараё мода. Э, нест, боз ахта караги ё не? Мода ё на? Э, ахта каги нест. Ами ҷимбас век намегардам. Намедонам, ахта намедонам, ами ма ас када гаштеста. 1000 та шит гуфтум, 1000 та шава ишон метум. Биза ишон метум. Бумена, агар ахта набоша, бумена, намегирмаш ман. Не, сурат шешнем, баъд не, биз бизи кала ин бародар нигоҳ дорам, камтар калаем, калиш безеб. Страшный бача мурда. Камтар страшный да. Охо, ман мехӯриш, дар дарини дег меҷӯшад, чикор мени ба страшный гивай? Э, ира. Бародаро, мо биза ишон битум шумора, шумо биза бибинем. Э. Даф ки багде гумаш ки гудак бозида. Ба худо қасам, даф шуд. Ба худо, ман хиёлам ки барои киштан бо амрӯз гӯшт кофтам, ҳамун зиминигоро ёфтам. Бизи хуба, биз бизи ништяк, просто ҳамин биза ку Исмоил, ҳамин бача бума. Дафшка ман гумашка, ман имрӯз ҳамун зиминигоро задам, як ғуноҷин гуфтем, пага мекишанаш, пага дигар мерам меёрам. Бо барои чӣ вай братано ҳамаш ё шери нара не. Дар телеграма партовду, гуфту, киям бизи мара мехара. Иш занг зеста, иш занг зеста, иш занг зеста, иш занг зеста, мега, акама мехарамш, акама мехарамш. Тоба кам, худо Фаридун кайф кард. Гумаш ки даф камера, биё гапшу назанем. Агар бача, ҳами саат то бегара дар масъалаи мо гап мезананд, мо як бор гап занем, чӣ кор мекунанд? Алҳамдулилло, бигӯ ки ғайбатат менанд, ту ҳоли неъмати ғайбата намедунӣ. Ман ғайбат чӣ накардам, ман бизи фурӯшӣ дорам, бародар, ман бизи фурӯшӣ дорам. Ман иқа сум расход кардам, иқа сум додам, ура тарбия кардам. Бале, инам ҷа бародар каз менависа, ки муомилаи хуб кунӣ аз барои Аллоҳ. Э, гум шу ку. Не, тавба ка. Чӣ гапа дига, чӣ намегарӣ? Ҳечи, ба худо. Пага ака корхонаи мана ҷурат миё, ака, дигар реклама мени қумбара метиму реклама. Чӣ ба? Чар метим. Кор гирифтам имрӯзе. Кори чӣ гирифтӣ? Ба 500 нафара имрӯз кор гирифтам. Заводи дузандагӣ рафтем, ози договор кардем ку. Хай. Ба коргар таъминшу мекунам. Хай. Тамом, ҷои хоб, регистрация, оригинал, официальный кор, кори осон барои модаро, барои бародаро, ки фақат дар ҳолате ки дузанда бошанд, дузанда набошанд, ай Тоҷикистон агар биёянд, полный мегирем, ай ҳисоби худмон патент матеншу мекунем, беташвиш кор таъминшу мекунем ба шахсе ки, чӣ мегӯянд, як борига ки мутахассиси хуб бошанд. Ана. Эсем Иншоалло. Шарипов ба пеш мега. Эсем Шарипов ба пеш, е мардаи хубмон ами ба пеш шавам, Эсем Шарипов. Ҳей. Не. Неки нависондиштанида. Хайм, Эсем Шарипов ина ба пеш. Ҳа, бача, Эсем Шарипов ба пеш ина. Ҳа, мардаки хуб. Мо уновори бахил нестем. Ба пеш. Та бо аяқибуш пеш пеш ю. Ай 70-80 ҳазор бисёр кор мекунем. Кор сделка й, бародаро, чӣ қадаре духти, прическа, чизе ки боша, ҳамия, иншоалло. Пули масҷид гирёшед, пули масҷид хӯрдамш. Бара, хуш омадӣ, бародарҷон, хуш омадӣ, ака. Ягон камдӣ боша, бахшиш. Э, тоба кам, худо, тоба. Чӣ гап аст дига? Чӣ гап хава? Ҳечи, ба худо, имрӯз ҳамин аз суҳбат кардем, пага номер харидан дар кор, видеора сар метиҳем, видео кардам. Ҳози бояд Питер мерафтем, Санкт Петербург мерафтем пеши акай ҳоҷи Исмоил, ҳоҷи Маъруфҷон, ки акай Ҳасан омад, гуфт, бес рӯзи душанбе бирем, як 3 рӯз бестем дар ҳамонҷа. Акай Ҳасан омад, гуфт, ана худата худама, акай наи қорӣ дар пеш мо ию мерем як ҷоя. Инака фирма Золотое руно, ина кадме уҷа навист. Имрӯз дида будам ба бирум. Дагиҷо? Кадме дар ҳамон ҷо дида будам, нависта истодиам. Дар ҳамон ҷои камеракунӣ. Уҷа баъд чӣ кор мекунӣ? Дузанда мошинаҳои нав харидагиянд, уҷа складои нав, бори нав овардагиянд. Фақат медузданд, перчатка медузданд, шапка пора мекунанд, тамоми костюмҳои ами военный, солдатӣ, ҳама чиза дар ҳамон ҷо мекунанд. Хоб. Суми хуб мегиранд, алҳамдулилло. Ай соати 9-и саҳар то соати 6-а кор. Баъзеёш шанбиам кор мекунанд, баъзеёш бихоҳанд, ай соати 6 бо то соатҳои 9-а кор мекунанд, чтобы ойликшо бисёртар кушова. Чӣ мега? Реклама мегирӣ? Хапак, хапак, бобош намегири рекламаҳои бечора. Не, реклама, рекламаи рекламам нест. Мо дута условия ба ман омадам, дар условияи дуюмаш розӣ шудем. Условие ки, яъне ки дар кор бояд ман худам ҷавоб бигӯм, дар суми мардум бояд худам ҷавоб бигӯм, тамом. Яъне ки маошошро ма наметиҳем. Албатта, ӯ маошоша чӣ хеле кунам, ҷои кори худаш бобои лангарӣ дар он картаи худаш мепартохтам. Просто мана маош метиҳанд. Э, ба номи худо қасам, дар ҳамун картҳои худшон мепардодан, ҳаромхӯра мегуфтанд. Ба номи худо, ҳам бачаҳои узбек, бачаҳо меоманд ку, ай Узбекистон меоманд, ай ҷо меоманд, ба худо, гарани ҳурмат мекард, эҳтиром мекард. Ҳам бачаҳои худмон, ба худо қасам, гарани проблема мекарданд, доимам хеле проблема мекарданд, ҳамин хел гапҳо чап лишний зиёдтӣ мекарданд. Агар не, сум пума ҳамаша хичон мегирифтанд. Ман барои ҳам дига басш кам тарк кам, онҷо рафтам, дафш ка гуфтам. Агар ҳамин сад ки кунӣ, ба худо қасам, меганад. Мардака меориш, медрориш, мегӯй, бародар, ина ҷои ховот, ина ҷои корот. Ҳозир дар ягон ҷо, дар куҷое ки, бародар, як ҷо бира, як каса соҳиби ҷои кор куниву дар сумаш гарантӣ беси, бугӯй ки ман дар сумат гарантӣ, ана бира кор кун. Наку ман хеле шуд, уже қариб 9 моҳ шуд, ина хеле шуд. Меганад, всё равно меганад, ба худо. Ҳами ҳаёт ҳами қа фаҳмиду ки ҳами бояд ҳами кор кунӣ, барои худта кор кунӣ, барои ҳами зиндагита пеш бурдан кор кунӣ. Тамом, ай дастат омад, ёрдам кард, дастат наёмад, ҳичи дигаре хеле итаре бугӯй ки ҷон ма ба туму ана миннатдор шаванд, ба худо қасам ку, ҷон танами хел биброр, ами дил та биброр, битеш ку, миннатдор намешавад. Дил танам хел бикам битеш, бугӯе ҷура, ту ёштари, ту хай ҳаёта зиндагӣ кун, биё ман бимбирам, дар ҷои ту бирам, миннатдор намешавам. Агар не, нами қадар ҳами кадом мардбачааш ина ҳастае, ки бигӯяд, ки биё иҷа, ман ҳами корбори ҳами ғайҷии тура медонем, ина биёй, хеле не тари, хеле хеле бугӯи тари не, биё мардак вори аз пеш да нест. Ба Худо қасам, ба номи Худо, фақат ҳами дар пас задани якдигаршон ҳамин корҳое кира тамошо мекунам, ба Худо, кайф мекунам. Тамаева баъд тамошош мекунам, на самом деле сағира хайпой зур мекунам, сағира мақсад даромади хуб дорада, қанд шаб зана ошиш бишава. Не, дин охи, уф, чӣ бигӯм, мутаассифона хела хела бачаҳоро сумои калон калоншо мекуна, миллион миллионшо канда се бачаҳо ёш. Аслан бояд ҳамин блогерои мо ҳамаш, куллш, ҳамаш як видеоӣ кунанд нисбати ҳамин кор, нисбати ҳами як видеоӣ кунанд барои бачаҳои ёше, ки дар ҳамун ракета макета зада истодиянд, ҳар як. Ракета ура ман намегум, ман чиста ҳамун хайповни видеоҳоша мегум, бар ракета ю суми хуб намета, не. Не, миллион миллион мардум фан карда истода, мегум. Э, ракета бозӣ накун, охи кӣ бозӣ мекунад? Барои чӣ бозӣ мекунад? Ба Худо қасам, се чор каси меоянд, миллион бой додагиянд. Ака, ман медонам, ака, ман медонам, ман ҳамин, ман медонам, ки ҳамин хеле ки аст, мақсад намекунам, намекунам, ака, намекунам, намекунам, ака. Чизе ҳаста, просто намекуниш, и всё, тамом, таркш мекунӣ. Барои чӣ мекуниш амора? Намекуниш. Фаҳмидӣ? Лангари бобо, одам дар кора, ҷои кор даҳем, бародар, бисёр нависон. Ман ами дургӣ тамошо кардам. Решаки лангари бобо, одам дар кора, ҷои кор да 15 одам, стройка, шпаклёвка, шкатур. А тада, то есть коргара дар кора, бародар, ҳа, то есть тада коргара дар корай, 15 одам, стройка, шкатур, шпаклёвка, хеле ҳамин хел, бародар. Кадми нестам, бачара акаша занг задем, куштагиай. Хуб, охи боз занг зани, боз саҳари занг зани, беҳтарин. Фаҳмидам. Ришакӣ, просто ин масъала масъалае ҳаста, ки ҷура бояд худа ҷавобгари кор бошед. Мисол, дар корат ҷавоб бугӯй, шерина. Медонӣ, Исмоил, бале, бале, рост мегӯй. Исмоил, 100% ай гапат, бародар, ягон ҷои чиш нест, охи 70%-ш ҳами тоҷикай, тоҷикои худмон ай, охи о тоҷикои худмон дар бари мо худмон нестанд. О, ту шеърҳои хуб мегӯй, ку бисёр ҳами шеърҳои ту беҳад мада маъқулай. Мега, ман ту, ман аз баҳри ҳама ёрони ғайбатгар гузар кардам. Исмоил беҳад шеърҳои зур мегӯяд. Ами як калима гап мегӯй, аму хеле муаллимӣ кор кардагия. И надонам, ман бидонам ки. Яъне китоб хондан дар кор, китоб. Али Эҳсон, лабай, бародарҷон. Алҳамдулилло, бародар, шумо хубед? Охи мошенникен блогеро худмон 90%. Э, не, биё, бародар, ба Худо қасам, басш кун, 90%-ш мегӯй мошенникан, ҳамун худат мошенники ҳасти, дар чишми ту ҳама мошенника, мошенника рост меброй, мегӯӣ. Ба Худо, дар чишми ягон тад наметавонанд, як дар чишми ягон тад наметавонанд. Биё, ҳами бародар, гумш ка, ҳами гап абсолютно гап наза вообще. Мошенник кия? Мошенник, мошенник шумо кира мебинед? Мошенник комта фан кардаед. Мошенникҳо рӯй рост фантон мекунанд, намебинешон, ба Худо қасам. Шумотона ба дараҷаи Худованд ҳамин хел руғанша бисёре кардагие, ки намебинен. А вақте ки ягон ягон ин ҳамин мара лично не мара, шумо мара намебинен, не мара мегӯен, шумо мара мегӯен, 99%-ш мошенника, 99% мошенник бошад, нами шумо мара мегӯен, инҷа ми типа филм, ки мара шунавондаеста. Ин агар дошта боше, марҳамат, бибро, ба доказать гап за. Итари неву мара. Фалонча гуфт, беҳмадонча гуфт, фалон занака биёри ва чиз кунӣ. Хеле не, мардак гури. Просто барои як каса пас, барои як каса мошенник гуфтан, барои як каса ҳаромхӯр гуфтан, ту бояд пак далел дошта бошӣ, бародар. Эй, мара ҳон ам ки, эй, акай бобоҷон. Ин ҳамун Исмоил ҳаромхӯра, инами Исмоил я ҳаромхӯра. Исмоил ки? Ин ҳами Исмоил тоҷик я ҳаромхӯра. Чо, барои ки меҳнат ҳалол меяд, кафе мена бароям қад? Ҳова, ҳова, 100%, ҳова. Ин ҳамин ҳами хелия, ягон чизи дигар нест, ака. Просто барои чизора ту бояд факт дошта бошӣ, ту бояд бигӯӣ, ки нами хеле. Э, бародаро, масъалаи суми колия чӣ шид? Э, бародар, не, масъалаи суми колия атай ҳамун як мусфеди калон мара фан кард, ман бурдум, сумуш додам, то имрӯз фандам карда, неми ту намеояд, бари ман бесият суми мара бигирӣ битим. Ина, бародари азиз. Атай ҳамун мара фандам кард, бачаҷон гуфт, илтимос гуфт, биё гуфт, дар бари ман чих бест, ман мардбачаем гуфт, дар бара чих местам. Ман бировардам, 1 800 000 додам. Намеояд, дар бари ман чих бести, шеринар. Нами сум ма ҳеҷ гирифта натонистестам, бовар кун. Як та намебинам, ба Худо қасам, ҳеҷ не, ба номи Худо қасам гуфт, ҳамин фаҳмидам, ки ҳама дарди ҷони худаш дорад. Ба номи Худо қасам, ҳама дарди ҷони худаш дошта. Ма оз ҳамин фикр кардам, ҳамин фикр кардам, ки ҳамин ягон коре кунем, ки ҳамин просто ҳамин чиста барои даромади худам боша. Баъд ҳамин ҷебакам як каса 10 000 меборам, метум ку, мегӯянд: «Оҳ, бобои лангари шери нара, э, шери нара», мегӯянд. Намедонанд, ки ин мардак чӣ қадар раҳ меравад, чӣ қадар меҳнат, чӣ қадар азоб мекашад. Э, субҳоналло, чӣ қадар азоб мекашад куд, ино дар чишми одамо наметованд. Ба номи Худо, э, он Исмоила дидӣ, хеле мега. Умедҷон лабай, салому алейкум ва раҳматулло, гӯш мекунам. Роста инами хелия тут тасё мекунӣ. Самира ки хай, бародар, ки тами хеле чӣ ру ман сиё кунам? Хай, мефаҳмонмад, намефаҳм. Мардбача ин немиҷа бубро. Алло. Алейкум ассалом. Соза ки хубе? Микрофон та бикаш, ман ҷавоб шугум. Хоб. Не, ама ака бобоҷон эфир ка қатъи ҳамун чақчақ дорем ҳам дурунда. Намедонам, ба Худо. Тоҷикистон да? Валлоҳи. Тағай Фахриддин мега, ки киё тай колияра кофтеса, ӯ дар Тоҷикистон мегӯ, ман накофтесаш, мегӯям, як мошин дар Тоҷикистон. Сума гирифт, рафт? Чикор кай? Ака хеле. Як мега, як мошину дар Тоҷикистон, ай тӯба кар, Худо. Э, масъалаи граница дурӯға, имрӯз хайп кардан. Ҳам мардум мо як голоса бовар менан, ҳам группҳо меоянд. Э, мардум, чӣ гап, ҳеҷ чӣ гап нестай. 100% граница бире биёӣ. Э, инам хеле, бародаро, чӣ бугум, хай, чӣ бугум? Маро молодец гӯед. А? Маро молодец гӯед. Э, мега, мара молодец гӯетон, а? Э, бародари азиз, мега, э, ҳамун ку, ҳамун сум ки мора маскара боша. Э, Худо. Ба номи Худо, ку. Ман радио надорам, эй. Бачалоко, бачалоко мегӯяд, мо қиряне элем, тамом. Тамом. Садқаи лангарит кина. Че, бобой, бобой, чӣ ба телефона кишти? Фаридун Гулов, телефона чӣ хеле киштим, бародарҷон, нафаҳмидам, шеринар. Хай, ака, чӣ кор кунем, бобой, чӣ ба телефона киштӣ? Телефони чира киштим, бародар, нафаҳмидам. Хай, чӣ кор кунем, ҳеҷ гап надорад. Парвардигор ҳамин насиби тақдир дар чизеро кашида боша, ҳамура мебинӣ. Чизеро ки насиби тақдир дар кашида боша, ҳамура мебинӣ. Ҳозир занг задам, киштед. Агар дар ӯ телефонам зангам зада боша, мумкин дар эфир шиштагӣ будам, бародар. Дору барои шиш доред? Ҳамин 0287 ай. Барои шиш меге, бародар, дорем. Ҳаромхӯро мега, ҳаромхӯро ба пеш. Ҳаромхӯро ба пеш. Якай ҳаромхӯри, алҳамдулилла, дастархума бин, ҳама ҳами суми кия колия намунавайш ай масҷид аст. Тобе. Ғай, чикор шум кунем, чикор кунем? Я из Ирана, я люблю вас. Саломат бошӣ. Мегам, бобоҷон, магазинта дар бити, хайб кун. Мо фақат ҳами мегум, фақат мегум, фақат ҳами хайб мековӣ. Мега. Лангари, ришта битрош. Не? Ришта полник ҳал кун. Чӣ ба? Ҳамиҷа бисёрш маъқуле, ҳамиҷа мефорашум, хафа нашам, баъзешу бисёрша мефораш кун, ранг ами язнашу бошида бияда шери нар бигана, язнара диди. А барои ришем, а? А ту иқа биақалам реклама мекунӣ. Чия реклама кунӣ, Ҷӯрабек? Чӣ мекунам? Акай бобоҷон, реклама мекунӣ? Бале, чия реклама кардам дар код, Ҷӯрабек Ҳасанов. Турош мегам. Бобои Лангари, ёрдам дар кура. Э, бобоҷон, ёрдам куна, сбор куна. Бобоҷон ай бизнесмен, ма бизнесмен. Ман пага видео мекунам, бас менам сбора гумш ки ношгири хшу. Ба худо, ҳеч миннатдор намешавам, бо дабало. Эсем Шарипов фонду икай, брена Эсем Шарипов талаб кунӣ. О, бирава, ҳама усуб гузар, бирава. Брена Эсем Шарипова бигени, харидига монен, мо якам трик ами пахаластои ами ай пай хидмат шум на Эсем Шарипов фонду икардай. Брен фондушда саҳмтона бигзорен. Ма хидмам саҳма мегзорам. Унам телефон табтим. Как аз телефон табтим? Ютуб бдро. Ҳамин хел аст, акай бобоҷон? Бале, бале. О, ма хидмам ина саҳма мегзорам дар фондаш. Бирава фондуша неко хай, охир намедонам, ма фонду икардай, хмо реклама мекунад, камтар ҳамишта ман нағз намебинам да. Просто ҳамин ҳарома ба ҳалол арара накунанд, ҳадди ақал бикунанд, фонду икунанд, чиз кунанд, ҳадди ақал ҳамин ҳарома ба ҳалол, субҳоналло, ҳамин арара накунанд, хуб мешавад да. Як кас чим нависонда, як кас нависондаем ки як кас не, як чанд касе нависондаистаем ки эфири Эсем Шарипов бира, Рустами кала сбор кардистанд. Охай, мекунанд шохи, чӣ гапи неку. Охи, ина, э бародаро, э бародарои азиз, ина ҳаромхӯр ман, ина ҳаромхӯр. Э бародаро, ман ба худо қасам, ба ягон кас кор надорам, гӯш. Амира ответ бутун, баъд чиш ки. Як сада эфир нишон битим, тамошо кунем, ин деҳқони шуморо нишон метим. Ами канала мешиносӣ? Охи, ина мо ҳаромхӯр, ина мо ҳаромхӯр, хсирбачаҳои Эсем Шариф, тамошо кунӣ. Хсирбачаҳои Эсем Шариф пунам просто. Ина. Била, ман ҳайронам бахли, ин ами ҳарома ба ҳалол мекунад, дар кор нест. Чӣ дар кор ҳарома ба ҳалол карда? Не, ин ами дигаҳ кунӣ. Охи, ин ами чия? Ин бародаро, хитон бугӣ, ҳамин қуморо ё не? Э бача, ӯ 5000-ш метад, ту вообще ай сарат задаги, якай бобоҷон. Не, ина ки мо ҳаромхӯр, ина мо мурдахӯр, ина хсирбачаҳош гузоштам. Хсирбачаҳош ҳам поёнда нависондаста, ҳаста. Ҳаста инҷа, ина бо чие да инҷа? Шумо э ӯ мезанаш, мегираш, ӯ 24 соата да мемонаш, мезанаш, мегираш, мезанаш, мегираш. Ина, ина рафтаеста, диде, ина рафтаеста. Битро, биги, бигираш, рақами сеша биги. Яъне савоб шуд. Ба он хотир, бародаро, мақсад ки Мегум, баъзет ку даттао беномусен, баъзе даттао хел Аллоҳ чишмтона кур кагия, ки хеле рӯи рост мебуран, мебуран, ишонтон метар, мегӯен ки мегарден, язнатона пуштиша мегирен, мегӯен не, мегӯен язнаи мо хеле нестай, мебуренам хеле, мегӯен хел мебуран, ишонтон метан ку. Субҳоналло, даттаҳо беномус шидагиен, баъзе даттаҳо беномус шидагиен ку. Блядь, бля, намедонам чӣ гап занам. Реклама ай чи, реклама ай чанд ҳазор мекунем. Ҳай, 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 ҳай. Кардем, картара харбо мегирем, бо дониши гап гап мезанем, чора бинем. Моҳи шарифи Рамазон дар сахту бад ба имони бад кардагия рӯзаро акл масад надаистам, сахту бад кардагия рӯзаам. Азизам, аз бабад бӯи куҷо. Ҳамага салом. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Так, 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 бобо, шумо ай, бобо, шумо ай бештигармонен. Алло, қариб. Так, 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 ака, гапи э не, бародарон, ман гапи ягон каса гӯш намекунем, гапи ягон каса ай намекунем мо ба ҳеҷ ка, просто намедонам. Салому алайкум, ака, сози? Алҳамдулилло, худоро шукр. Бобоҷон, 88 Ҷасим Шарипов, масъаларо ҳал кунен, гап ча бисёре. Акай бобоҷон, Рустами. Ами ҷамъият чахчахи минут оз меом. Китоби Қуръон пурсидестан. Так, бобош, ҳамон Муҳаммад, ҳамон Муҳаммад Юсуф ТЖК футболистай ку, як ключиш, як рекламаш чи, даҳ рекламаш мекунем, чи ва як реклама чия? Муҳаммад Юсуф, Муҳаммад Юсуф, конечно, 10 рекламаш мекунем. Ҳозир ҳамиҷа ҳай, ҳозир ҳамиҷа ҳай, ҳозир ҳамиҷа да ҳай. Бобои Лангари, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, бародар, алайкум ассалом. Алҳамдулилло, шумо хубен, тинҷен? Так, Лангари, биза бира хов ки. Ноли хови чӣ мекунем, бародар? Оли хифтан ма нахондам, оли хифтан мехонам баъд ба ҳазур. Ма оли кор дорам, оли видео монтаж мекунам, оли баъд бомдода мехонам, баъд меғалтам, хоб мекунам, брат. Мекунемш, чиба намекунем, шерина мекунем. Оли меган ами Москва да гиҷое да тарафи ами Жуковский да тарафи ами ҷо да гиҷое да насиб худо хоҳад, оли чӣ кунем, мерам, ай пеш мебинамаш. Иншолло, ба амраи худо мерам, чиба не, брат. Та-та-та. Собака лает, караван идет. А этих. Чё, все хорошо, братан. Все будет хорошо. Метро Диан омадам. Шерафган, иншолло, ба амраи худо, бародар, иншолло. Худо хоҳад, насиб, чиба не. Охи, бародар, нигаҳ ки бачаҳоро доб кардан, барои бачаҳоро доб кардан бояд ки акай бобоҷон инҷа ссылкаи чиша монад, телеграмаша монад. Инҷа ссылкаи телеграмаро ки монад, дар ссылкаи телеграмаш автоматически бачаҳо метавонанд дуромада чиз кунанд. Ин напартофтаиш ба фикрам. Салому алайкум, бародар. Ва алайкум ассалом. Лангари, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, бародар. Ва алайкум ассалом. Салому алайкум, бобои Лангари. Ва алайкум ассалом. Меҷӯши, акаҷон, соф мусрора қатиг сару кор наге. Худо, акаҷон, ту да пеши мо шери наре. Э, алҳамдулилло, саломат бошӣ, шери нар. Не, ман ба худо ягон чида кор надорам, ака, хайр, нигаҳ мекунам. Муҳаммад, ва алайкум ассалом, бародар. Нигаҳ мекунам, когда хай сумсо чиз мекунам, намедонам. Хай нест, бародаро, ҳами як чизае да, бародарҷоно, нигаҳ кунед. Ҳамин дар дигар миллатҳо каме дар камай ҳамин корҳо. Ино фақат дар ҳамин моҳанд. Ин фақат дар ҳамин моҳ, дар ягон каси нест. Барои ҳам қадар намебинем, дар любой ҷо кидатмон мекунанд, дар любой ҷо ғаммон метаҳанд. Ғам метаҳанд. Ин ҳамин мода ҳай, ин мода ҳам хеле ҳай. Барои ҳам қадар ҳичи, ира ҳичи намегӯ, ира фақат ҳамин калата хам мегирӣ, ҷураи пай кору борд мешавӣ, тамом. Просто ай пай кору борд мешавӣ, всё, тамом, ҳама иншоалло ба амри худо чётко мешавад. Салом, ты по салом, ты по-русскому понимаешь? Я вообще по-русски не понимаю, нет. Чива паспорти ёфтагира 15 000 фурӯхти соҳибаш дад. Ака, нигаҳ кардат, намедонам, кира гуфтесай ту? Акай Лангариҷон, реклама мекунем дар Ютуб 24 соат, ин нархаш ҳеҷ хел связь борем бо шумо. Рекламаи чӣ, бародар, нафаҳмидам. Журабек, ман нафаҳмидам худ, бародар, реклама гуфтесай, нафаҳмидам барои чӣ. Ту як бесаводи, ту чӣ хеле блогер шидӣ? Ман ҳайронам. Файзалӣ, Файзалӣ бародар, ҳозир барои блогер шидан, барои сум зарабатывать кардан, барои зиндагиро пеш бурдан, барои хеле чизо ҳозир асри 21-а, бародар. Савод дар кор нестай. Просто калаи дигар ҷот қатъи фикр накун, калаи торт қатъи фикр кун, тамом, зиндагита чётко пеш мебарӣ. Он ту ки ҳастӣ, барои ҳам қадар ту калаи дигар ҷота фир мегардонӣ, ба дигар ҷот кор мекунӣ, ҷура, фаҳмидӣ, барои ҳам қадр зиндагитат азоб мекашӣ, намедонӣ чӣ кор кунӣ. Барои зиндагиро пеш бурдан, барои тоза гаштан, барои чиқтак чиқтак фир гаштан просто камтар калара кор мефармонӣ, тамом. Баъд як чизи дига, Файзалӣ, ҳамин парвардигор чизеро насиби тақдир кашида боша, ҳамонро мебинӣ. Мега, ба худододагон бас накун, ки зеро ки ӯро худо додае. Ман бесавод бошам, чизе бошам, набошам, Аллоҳи меҳрубон маро ҳамин роҳда бурдагиай. Ман аз парвардигорам хеле хеле миннатдорам, аз замин то осмона. Инами ту ҳафтсӯз мехӯрӣ, ҳафтсӯз, сад ҳафтсӯз мехӯрӣ, дигар намедонӣ, ки чӣ кор кунӣ, фаҳмидӣ? Просто камтар меҳнат мекунӣ, меравӣ, ҷура. Ина мо анамита бахилем. Мо ҳамита бахилем, ки мегӯем, ки о ҳанами чӣ ба ҳамитари рафтаю, э чӣ ба най бобоҷон 88 нами хелшидаю ман нашидам. Барои ина ҷура кала дар курай кала 15 000 ҷавобша бугӯ. Намедонам, агар ҳамин мара бига, бародаро, ман нафаҳмидам, ҳамин кира гуфтестай, паспорта ёфтед, соҳиби паспорта 15 000 фурӯхтӣ, мега ку. Намедонам, агар ҳамин мара гуфтеста боша, айнами Москва то Бангладеша руша сиёҳ кардагия. И бо як айму гурӯҳҳои чия ёхе, унаму педикоам ку, группаи гео, айнам группаи гео бо мефураш, бо ҳамҷа меоянд, ки ягон туҳмати дига кунанд. Наки барои ёра туҳмат кардан дига ду карада ҳичи. Ҳамин як занака 4 сум медода даста мебироварда, руша мепӯшонанд, мега бобои лангаира ҳар гап бугӯ. Меброранд, меган, чӣ ма намеган, меброранд, меган. Ино то же самое, айнан ҳамун. Ма ягон паспорт ёфтагӣ нестем, ин паспорти ҳеҷ касам дар дастам нест. А то есть паспорт ҳаст дар дастам, паспорт ҳаст, паспорти одамое, ки ҳамон вақтишта қатишон кор мекардам, қатишон кор да оварда будумшон, ай Тоҷикистон гирифта будум, оварда будумшон. Ҳамҷа паспортошона фир додана, ай ман хардор будан, гирехтан рафтан, паспортошон партофтагӣ ай да ҳамиҷа хонада. А дигаи хеле бугӯй, паспорти ягон каса та ма ёфта бошам, бурда бошам, сум дода бошам, та ин намедонам. Ҳамин гурӯҳи гео ай омаги ҳамиҷа бо ягон туҳмати дигар мехоҳам бикунам. Просто бародаро, қатъи ман нашиштаен, нахестаен, бисёр нашиштаен, нахестаен. Мара дар инеми ҳамин паданалати ҳамин телефонда дидагиен. Ма таъриф намекунам, ман сағира бад нестам. Просто когда нигаҳ мекунам, о нихеле нимтари чорто меброянд, баъд ман меброям, ягон гапшон мегӯм. А так хеле ма ба худо айпай кор бори хидмон, бародаро, ма чисто айпай зиндагимо. Кадомеро ай дастам омад, ёрдам мекунам, кадомеро ай дастам наомад, ҳичи мегӯм, бародаро, бахшиш, хаяка михеле ҳаёт ҳамияй. Барои чӣ? Барое ки рано или поздно ҳамамон мембирем, ҳамамон рано или поздно мембирем. Инами хеле, бародарои азиз, барои он қадар пирра иҷа бисёранд. Алҳамдулилло, бародаро, алҳамдулилло, ман шукронаи Парвардигор, кадом одамое ки мешиносанам, медонанам, қатишон шиштагием, хестагием, нон намак хӯрдагием, медонанам, нағза как медонанам, алҳамдулилло, и ҳурмату мекунанд, эҳтирому мекунанд. Чӣ хеле ки ҳамин рӯз дар ми телеграма даромадам, як ака баромадам унҷа, амо Одинсовада, пеш Одинсовада будасай, пеш Одинсовада будем, баромад ҳамунҷо, гуфт, ки ҳо ҳамун чиҳод мешиносам, медид, ки мақсад ман чӣ хел дар ҳамунҷо кор мекардам, чӣ хел бачаҳоро дастгирӣ мекардам. Ман ай вақташам хеле омагием, алҳамдулилло, ай вақте ки дар меомадам, кор мекардам. Вот барои ҳам қадар алҳамдулилло мешиносанам, медонанам. Таи соплякое, ки хеле менависонанд, ай мо қавми геоан, аймуҷа меоянд, баъд ягон чиз не, ягон чиз менависонанд. Инам хеле, бародари азиз. Файзалӣ, Файзалӣ, мегӯм, иса кашиди хита, уса кашиди. Охи нигаҳ ка, ман гуфтам ку, ҳамин Файзалӣ ҳамун группаи геои, шумо бовар накунед. Иса кашид хича, уса кашид, иса кашид, уса кашид. Ягон кас зангир аста, ҳамин язна кофтестай. Гуфтам тон ку, охи ино ҳами тариян, ино соплякам, ба худо қасам, ино гулакҳои рихан. Оно ҳамаш гирдаш гулаки рихан, ҳамаш гирдаш гулаки рихан. Ма гуфтам ку, ина иса паспорт зада, паспорта боҳна кофт, иса карду, уса карду, уса кард, дид нашид, баъд бо дигар гузашт. Ино барои ман, ма барои чӣ мегӯм тон, ино мардак нестанд дар ҳаёт, мардак, мардак нестанд дар ҳаёт. Ара қадар инора ку Аллоҳи меҳрубон эмоншона ба дараҷаи заиф кардагия, ки даравда спалить мешаванд, даравда худшона бой метаванд. Ту номарди, лангари. Хайр, номард, номард бошу, зинда бош. Номард бошу, зинда бош. Бобош, ты живой? Абубакр, конечно, братан, живой. Окей, какаҷон, номрот намте. Бародар, номро ман метумад ба он шарте ки ватсап набинависам, баъдтар баъд ҷавобат метум. Барои ӯзи бисёри баъд зангам зестан шернан. Мешавад, мепартонад, чӣ ба намепартонад шернан? Ба хотире ки ҳози беҳад зангам зестан. Ту ай истиф ту ту ай ту ай ислом истифода барира бас кун. Ту ай ислом истифодабарита бас кун. Мақсудҷон, Мақсудҷон Джобиров. Мақсудҷон, ман охир набаромадам, тура амри маъруфат накардам, ки ту мара бигӯ, ки ту муллоӣ. Ман Холиқов Рамазон нестам. Ман инҷа агар ягон гап бигӯй, смело мекашам, сарат метум, ҳуид метум, мерай каладав. Фаҳмиди, ҷура? Ман мулло нестам. Ту чӣ мара мегӯӣ, ки ислом ту истифода барита бас кун? Ман мулло нестам. Ман агар ягон гапи безеб бигӯй, смело мекашам, сарат метам. Ман открыто мегӯмад. Ман ба ту ягон мулло нестам. Ин гапҳоро ту метавонӣ, ки ягон каси дигара бигӯ. Ман Холиқов Рамазон нестам. Ту лицо и мада Холиқов Рамазона дидестай? Баъди беномус, ман дар куҷо аз ислом истифода бурдам? Чӣ истифода бурдам? Чӣ гап задам? Ту некали некур. Не, рост мегӯм да, бародаро, ман ҳайронам, чӣ хел мардбачаан медоянд, мегӯянд, ки ту ай ислом суистифода мебарӣ. Ман ай ислом чӣ суистифода бурдам? Ман ягон ҷода рафтам, амри маъруф кардам, 4 суметра фан кардам, гирифтам? Чӣ кор кардам? Ман ҳайронам, намедонам. Ма Мустафо бародар, ма як сағираи открытый ам, ба худо. Ино ку, ино шпингалето, ино намедонанд, ки ман чӣ хели инсонам. Ма як сағираи рӯй ростам. Ё ма бо гуфтестам, дар лицо и ман Холиқов Рамазонро набинем. Баъд ириши ман мондамаш, ириши мара таам дорӣ, ириши мара бандитани дора, ириши мара хулиганам дора, ириши мара ҳама дора. Муҳим мард бош, муҳим мард будан. Ман ба на ба мулош кор дорам, на ба шайхиш кор дорам, на ба суфиш кор дорам. Муҳим мард. Аз ҳама дар ҳамин мард будан, одам будан қин аст. Агар одам бошӣ, мард бошӣ ку, аз талиш дига осоне, алҳамдулилло. Э, субҳоналло, мо дар ҷои яке алҳамдулилло гуфтум, яке субҳоналло гуфтум, дарав да ту анахта мулло мегирӣ, ту девонаи чӣ? Ту вообще намедонам. Ман ҳайронам. Бародар, ман ҳайрон, ба худо, ман ҳайрон намешавам. Да ислом истифода мебарӣ. Баъд ман ҳамун худам 14 сура медонам, ҳами ел ел ҳам намоз ман мехонам, мерам охир. Сиё тура девонаи чӣ ту? Ман намедонам, ба худо, як хел як чизое менависонанд. Ан ҳамин сабаби ҳамиё ку, сабаби ҳамин хел чизо нависондан ку, бародари азиз, ҳамаш аз ҳисоби ой шӯҳрат зинда, ҳамин аз ҳисоби ҳамаи ҳамин бахилӣ мешавад, бародаро. Аз ҳисоби бахилӣ мешавад ҳамиё. Мегӯяд, ки ту чирка кӣ будӣ 4 сол пеш, медонӣ? Ман кӣ будам 4 сол пеш? Ман пешина ман намедонам, ман ҳозир будан ман медонам. Ман ҳамун чиркакам, ман ҳамуям. Архилоси, армилоси, ман ҳамуям. Ман ягон ман дига шудагӣ нестам, алҳамдулилла. Шумо мара дигам кардагин. Ман ҳамин дар пеши шумо дига метавам. Ман ҳайронам, намедонам. Талхат накафам. Ман ҳамуям. Ҳамун чӣ хеле ки будам, ҳамун кор мекардам, мисли ман меҳнат мекардам ку, ман ҳамун одамам, ягон кас дига не. Главный нар будам и нар мемонам, алҳамдулилло, алҳамдулилло. Ту чира медонӣ, ту просто ку бахили, бахил. И шери нар, и шери нар ҷоҳои дар хеле мебиромад, гап мезад, 2000 одам ай пуштиш будам, фаҳмидӣ? 2000 одам, 3000 одам ай пуштиш мебиромаданд, и шери нар гап мезад, чех мезад. Не ки ту бахил, намедонӣ дига чӣ бигӯ. Чо карӣ? Мега ки, мега ки ту чиркак 4 сол пеш ки будӣ, мегӯ мо ҳамун чиркаку мегӯм. Ман ҳамуям, ман дигар нашудам. Ҳамин шумоен мара дар назартон дигар қабул кардагӣ. Ба имрӯзаш ҳамун дозама гирифтам. Тавба кар, худо. Алҳамдулилло, хуб ҳастед, тинҷиё? Парвардигор сарбуланд боше, эй бародаро. Дар саломат саломат бошед. Ба мегуманаку. Ба мегумаш. Чира? Хак тем як додама гирифтем ҷура ами. Чара инсон дар ҳаёт ҳамин рӯз як як бора ҳами чизе мехоҳад дар ҳаёт получать кунад, получать кард дига аст. Ҳа, ҳа, ҳа. Ҳа. И первоначальный взнос сюда. Зубной паста набош. Ки бобош? Сарбуланд бошӣ, хонаобод бошӣ. Парвардигор дард бинам. Шери нари. Охи бародар, мо мошенникем, бира, охи бо ҳам пеши номошеннико гӯ мехӯрд дар эфири мо. Дафша ҳамҷа. Ора пеши қиморбозо бира. Ресеп Шарипов. Не, як номи варо наги, ба худо қасам. Бухоҳӣ мега ҳамин хита агар ки шармда кунӣ, мекунӣ ба ҳамон беақлон бозӣ. Ба ӯ уровень пас накушта гумш кун. Не твой уровень, дорогой. Не говори, да, оставь их. Не твой уровень. Да. Да, биё ҳами вообще номи ҳамаро нагирем. Валлоҳи қасам, мана ку западло, мана ҳами изо мекашам, номи ҳамаро мегирам. Чӣ толи пага ма серияи дуюм видео меброям. Як видео мене, видео мене, чӣ кор дорам, коршу надорам ба ин масъала. Ма пага серияи дуюмаш меброя ва сеюмаш меброя, вале пага ма бисёр коро дорам. Охи ин ҳаминҷа алҳамдулиллаҳ настаге бо сурати хуб мондааст. Пада налак гумшамша. Ҳо, Самир мега фу камонди омадӣ хонаи шумо да будам. Мегум гапи сахтшум нагум. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Мегум ба худо ман ҳақоратҳои бамазза медонам, не ки намефорам ба худо эфир бигум, барои ки иҷа хоҳаро шудакиян қаҳрат менам. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Астағфируллоҳ. Қорира салом гӯ, қорира. Бародар, гарчанди гапи безеб нависем, бахшиш ба худо. Ман намефурам, биё нарасе, илтимос, дар асаби ман. Бародар, кадме бидӣ, бахшиш ба худо. Намефорам ба худо ки хафатон кунам, илтимос, нанависе ҳар чиз. Магазин 120 рубл, 150 рубл. 5, 5. Астағфируллоҳ. Не, бас кунед, бачаҳо, ба худо ман намефаҳмам, гапҳои сахта бугум дар эфир. Ғайрат дозата гирифт, яки дигар. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Худо бахшам. Мегзаронанд. Ҷонимоз авги бо бия барда ҷавому хушрӯ бихона ба бия. Унам як ғавсаги бараш. Зинда бошем, бародаро, зинда бошем. Миги баъд дасти хушрӯ намоза бихона. Қорира ҷиян рафта? Қорира ҷиян рафта? Эҳо, бадбахта партофтаиш бирафта инҷа омадай. Чӣ ба партофтаи? Пати бадбахта уҷа як вақти хунаш харидан, ҳамун одами як хуна харида, як хунага ба бачара харида. Иқа хизмат чӣ кард? Омад, минат намешава, ина мо сум ҷамъ кардем, қати ҷиянаш роиш кардем. Омад ҳамиҷа пагаиша бурмад бирафт. Куҷо рафт озӣ? Бурмаде бирафта, қатиш наистод. Тай наместа? Тай наместа? Кор дорӣ, то бояд меистод. Иқа хизмат кард. Тура ки ҳаҷ мебара? Ина брат, ки ҳаҷт мебара? Сумут бигира, ҳаҷт бигира, бара биёяд. Ту мепартои мусфеда мебини, дар ҳолате мебини, чишми намебина. Итари гап вуҷуд надора. Бачаҳо, аз барои худо бас кунед, бародарои мусулмон. Бас кунед, илтимос, бародари азиз, хоҳиш мекунам, бахшиш. Кулуш доштагӣ чӣ мегӯяд? Рӯша сиё мекуна. Охи, дар пеши шайтоно чӣ кор мене? Одам бояд аз шайтон бигреза. Акай бобоҷон, ине ин кулуш нависондагиро нигаҳ кун, чӣ нависонда. Акай бобоҷон, ҳам кашидам, ҳам хоридай. Иншалло. Бас кунед, астағфируллоҳ бигӯ, бачаҳо, бародаро. Салом алейкум, бачаҳои Дарвоз, Лангари, шерои нари Дарвоз, ва алейкум ассалом. Шерои нари Дарвоз, ва алейкум ассалом, алейкум ассалом, бародаро, алейкум ассалом. Тавба кардем. Вай бигӣ Дарвози боло рангар. Иншоалло, гап не. Эй Аллоҳ. Бародаро азиз, ин хоҳиш мекунем, ин ҳам кадме ки дору пору дар кора, ин ҳам як бор рақама мемонам, ин ҳамҷа додаром шудагиан, ин ҳа. Ин ҳамҷа дору фурӯхтааст, яъне ин ҳамҷа дору фурӯхтааст. Ин аҷди. Ин ҳа, ин ҳам рақамошо. Ин ҳам 93 93. Наханда, чада эфирам. Зинда бошед, Ин бародар, адреси мо. Алло баракатон та. Ин ҳа, адреси мо. Метро Люблино, улица Краснодар, 66, корпус Д, тамом. Зангшо бизанед, ҳамҷа шидаги оз ҷавоб метиҳем, иншоалло. Да эфир бас кунед. Ки сиҳ ҷойнамоза ки буд? Сиҳ ҷойнамоза айнои сакит, айнои сакит сиҳ ҷойнамоза Ҳасан буд. Нанависе, илтимос, ҳарчи нависе, хоҳиш мекунам. Бародаро, хоҳиш мекунам, бахшиш, бародаре ки гарчанде баъдам нависӣ, бахшиш ки ака. Ассалому алайкум. Бас кунед, бародаро. Хай навис, дар қаҳр гуфтам, хай тамом. Алейкум салом, бародарои шаҳри Кӯлоб, Худованд ҳифзтон кунад. Алейкум салом, бародарои Новосибирск. Чай бомбра. Бигӣ тозаш. Бронхит и кашель. Барои ҳам шишо, ҳам барои нафас, ҳам барои дыхание бронх. Охи, бародаро, ва ё душно менависам, беномус. Ман охи я ответ додем, сура да сарм дам де. На, илтимос, ҳақорат накунӣ. Ҳамин ҳақорат чи обрӯ мегирӣ? Просто баъзеш ответа додан дар корам, ответ дар ҷои омада, удар хуб омад, задемаш то дафъаи дига. Мега, адреси чия парто, бас кунем. Таъди фугмоно бисёр будиям. Бас кунем. Не, якмо мусалмонем, хато мекунем, бародаро. Бахшиш ҳамон бародаре, ки гарчанде моро душном нависта буд, бахшиш, барое ки семья бояд лезить накунем. Охи, навоё душном менависанд, ак беақланд. Бале, кав гайдаҳани меган, аҷали саг сар кард. Дар зи масҷид чӣ кор мекунам? Э, бача, вая биги, пеши ҷойнамоз рафта бахирам. Умарҷон раиси, биё, бо намоз хондаста. Алейкум салом, Тоҷикистон пеш бош. Эсин Шарипов, биё, бас кунем. Эсин Шарипова, Худо ҳидоят мекунад. Шӯҳрат акай Лангари, ака, як реклама кардан дар кор. Бародарҷон, ба ҳамун 93 93 занг занед, суҳбат. Рома, ман шуморо фаҳмидам. Худо ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Ҳар ки бор надорӣ чикор? Бале, Муҳаммад бародар, фаҳмидам. Аллоҳ шоҳид, ки ман намехостам. Вай бисёр навис, бисёр навис, бисёр навис. Ҳозир ман аҳамият додам, яке бурмадам, ки дар ҳамун ҳолати хандан бо он ҳавая навис. Баъд ответш додам, Худо бахшам, астағфирулло бигӯ, бародар. Не, бачаҷон, Умар, Умар. Саломат бошӣ. Зинда бошӣ, Худованд хайрат диҳад. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алейкум, бародар, номи бачаҳои Фарғо. Алейкум салом, бародари Фарғо. Миноксидил чанд сум? Вале миноксидил чанд сум? 5 фоиза. 5 фоизаш 800 рубл, бо бисёргирӣ арзон мешавад. 15 фоиза 2400. 15 фоизаш 2400 рубл, бисёргирӣ арзон мешавад. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ, Худованд ҳифзтон кунад. Бале, акай Муҳаммад рост мегӯяд. Бисёр одамо, бародарҷон, масъаларо ба кӣ ҳал кунем? Ин якташ дар пешам бобои Лангарӣ мега, ман эфири вай намерам, ятагаш дар уҷаб мега, эфири иш намеём. Чӣ кор шу кунам охи? Ман гуфт, дар эфири вай дурмад, мега, ҳамин кори Айсем Шарифу Лангарӣ нора ҳал кунӣ. Охи, нияташ дар пеш ман мегум, эфири вай бира, мега, ки не, вай биёя, иш мега, иш биёя. Ман дар эфири вай дурмадам, гуфтам, айтани Лангариву Рамазон бахшиш пурсум, ки ҳам тема бира, не, мега, худшу. Охи, чӣ кор шу кунем дига? Манам мехоҳам тема бимбирам. Бародаро, ман дар ягон кас кор надорам. Якумш, ки моҳи шарифи Рамазон, ман пешай моҳи шарифи Рамазон гуфтеса будам, кор нагирен мара, лезить накунен мара. Ман пешай моҳи шарифи Рамазон гуфтеса будам, якумш гуфтеса будам, ки кор нагирен. Оно видео омадан, и қадар ина таҳматҳо, и қадар ҳами чизо, ина ҳамун тақади гуфта гуфта омадан. Якумаш. Дуюмаш, ки ма ҳаромхӯр қати гап ҳайб намекунам. Ҳаромхӯр қати ма, одаме ки қиморбозай, одаме ки қимор реклама мекунад, бо куча уро меша, дар осмон мегирад, такаббурӣ мекунад. Ман аймиҷа то Ӯзбекистона задагӣ. Фаҳмидем, ин масъала тема закрыта. Шумо наген ҳуҷа бидро қатич гапзан келҷан. Ма ягон ҷо раки нестам, ин намерам. Ма кадом дар корам, марҳамат, биёя, май пеш гап бизан. Мен хеле занак воре бубро дауҷаи хеле вағоваки хеле не. Аввал лағмаша ҳалол куна, аввал ҳалол бихӯра, аввал ҳалол бихӯра. Ма бифаҳмиш инсона, як бор худову расул бига, ма бифаҳмиш ки инсона, ма бигум хорошо, бес мардак инсона мефаҳмам. Ай, одам одам нест, ара шумо одамш мегӯед. Барои мара никто ҳай, никто. Одаме ки ҳаром мехӯра, одаме ки қиморбоза, одаме ки ай, субҳоналло, ман намедонам, а як кори ҳастае ки э бачаира мардаки ба ақл мефаҳмад нестен. Муози ба Рустам Ашуров чӣ доштан, зубор доштан. Медонам, авози видео шароим кардан. Бачаи мо 11 рублш партов, 11 рублш партов, ҳамҷа гуфтум, партов. Не, кинан, ман ягон кор надорам, просто вай такаббур мегирад хича. Ман такаббура ба худо шу мебинам. Э бача, э бародаро, ман такаббура шу мебинам. Намура ман гуфтам, намихел такаббур гуфтам, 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 гуфтам. Оле дар наму эфиро медура, қатъи ҳаму одамо камтар шу гап мезанад, агар не, вай признавать намекунад, одамат намешморад. Э бача, шумо ман задагиш нестам, ке вай вообще худа шумо накунед хеле. Як одами ҳаромхӯра, як одами ҳаромхӯра шумо омаден мара мега, мегӯен ки бихез, пеши як одами ҳаромхӯр бира. Ма пеши як ҳаромхӯр? Ча, шумо медонед чӣ гуфтестед? Моҳиш кара ки хоҳарҷон, бародаре ки мери да эфир ва ё медура, иша гап мебарӣ, наёре ами гапбари, гапёри хичам, ба худо гуноҳ. Дафш кунӣ, бия гапи хидма бизанем. Э, он рӯз як духтарак биромада дар эфири ҳаму, вале ман амура меборамаш, вале ман амура меборамаш. Дар ҳамо эфири ҳаму биромада мега: бар падари нами бобои лангари налат. Мега: э пада налат, ту мара намешиносӣ, намедонӣ, барои чӣ ту душном кестай? Сари лич биромад, гап зад, гап зад, гап зад, охир да сатр кард. Қасам ба номи худо, на бомдо чахон, на ҳеч. Ҳам хел биромад, бирафт. Бо хичуна мусалмон мегӯяд, мега ки мегарда, мега ки ами ако мегӯян, як кас уҷа ако гап зад, ако гуфт, ами ако мегӯян, ами акои баномус намешаванд, ами хоҳарошона ра бигиранд, дар ҳолате ки худаш хоҳари касе ҳастай, худаш хоҳари касе ҳастай. Биромад дар муҷа то саҳара лақид, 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 лақид. И ҳамун сатр шакар биромад, бирафт. Ако гуфт ки ҳо бес ки ма хичар намедонам, инсони хуб гирифт. Саид Саидов қабулш кардам, брат. Ма гуфтам ку, брат, ма пеши ҳар як пидр, ҳар як кончина намерам. Ма бо мегумтон, хеле кунун бародар дуромад, гуфт: ту ай ислом суистифода мебарӣ. Ма ай ислом суистифода намебарам, ма амри маъруф намекунам. Дар эфирои ма шумо амри маъруф набинед. Ма ҳо мешава ҳолатҳое ки ай саргузашти худам ворӣ мегумтон, ки бародарон, ами кор кори хуб нест, накунинаш. Агар каданиш бошӣ, бира бикунаш, бира бикунаш. Ту мера, ту азобша мекашӣ. Ман на азоб мекашам, на ҳичи. Пага падару модари ту азоб мекаша, падару модари ман азоб намекаша. А вақте ки ман биромадам, амри маъруф кардам, ман биромадам, гуфтам фалон фалону ҳадису фалон фалону гапи чапу фалон фалони хелива омадам, гап задам, баъд шумо бигӯен ки ту миллоева барои чи? Ман милло нестам, ман милло нестам, бародар. Ромиш, телефонта биёр. На суфиям, на қориям, ҳичи, просто обычный ранги моям. Хеле, бародар. Пайваст. Так что, бародарои азиз, нами хеле даф кунед, гумш кунед беномуса. Кия? Муҳаммад, Муҳаммад, Муҳаммад Раҳматов. Муҳаммад Раҳматов, бародарҷон, як чизай да, ма барои хизмат кардана ма ма войма намекунам. Барои хизмат кардана ма, мақсад, киндики сина намезанам, ки ма ана ита кесам, ута кесам. Просто кӯшиш мекунем, ки, мақсад, дар баршон бошам, кӯшиш мекунем, ки дар бари бародаро чих бошам, кӯшиш мекунем ҳадди имкон, агар ҳаме фоидаам нарасид, залалам нараса. Бародари азиз, кӯшиш намекунем, ки як каса бихезам, таҳмат кунам, як каса бихезам, ягон чиз кунам. Просто ай рӯи одаму одамгарида, бародарҷон, ана хай мебинам, бисёр мебинам, иси мерам, уси мерам, когда-то мебинам, нигаҳ мекунам, ки слишком бад, неблагодарный, бад ки мекунанд, ба ҳамн хотир мешава, ки зиқани мешавам. А так ма любое время рядом мегум, кадом одаме ки ҳамин хел дастгирӣ мекунад, кадом одаме ки дар бари мардако, дар бари мардбачаҳо мерава, места, қасам ба худо, ман любое время приветствовать мекунам. Бара ҳақта мегирӣ, чӣ кор мекунӣ, намекунӣ, бара гирифтан бигива, чих боши. Абача, ҳар кас чих наместа, бародаро, ба худо, шумо правильно фаҳм, бародари азиз, ҳар кас чих наместа. Ҳар кас да и хизматҳо дар чишми ҳар касани наметованд. Баъзеш мега: «Ман ҳами кора метавонам, марҳамат, бираба». Ки баъзеш ҳами дух надорад, ки дар нима эфир бобро як гап занав, не ки айму таҳ менависона, ки мо ин хел, мо он хел. Не, просто результат додан дар кор, результат. Ин хеле не, просто воздух гап задан дар кор нест. Чӣ хеле он бача биромад, гуфт: «Тя бесаводи, тра ки оварда даи, ту чӣ хел блогер шида?» Има медонам, ки просто ака дига ягон гапи хуб наёфт, ягон гапи чиз назуфт, бояд ки ягон ба дили худаш гол бизанад. Не, ҷура, ира Парвардигор худаш, Парвардигор насибу тақдир дар чизра кашида боша, ҳамонро мебинем. Бобо, акай Бобоҷон, як акай Бобоҷон як даҳмарда буд, имрӯз омаем, на ду дасткаша нигаҳ кард. Ман даҳмардаем 18 сол, алҳамдулилло. Падарам гӯспанбун дар кӯҳҳо буд, нони намаки даҳмардагӣ хӯрдам, нони ҳалол хӯрдам, и дальше мехӯрам, иншаалло. Амура гуфтистам да, мақсад. Ина айсайна ҳаромхӯрия мардака ба пеш мо овардам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ва алайкум ассалом, қори, чӣ хели, бародар Қориҷон? Алҳамдулиллоҳ, бобои Лангари, хубӣ, тенҷӣ? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, худо кард, хубаки, тенҷаки? Алҳамдулиллоҳи роббил оламин. Дар ҳаминҷа, Қориҷон, ака, эҳтиёҷ ба дуои худа дорем. Парвардигор аз ҷамеъ офоту балоҳо ва аз фитнаи фитнагаро ва ай ҳасуди ҳосидо Худо дар паноҳи исматаш нигаҳбон шавад ва ҳамаи миллата Худованд аз ҷамеъ фитнаву бало нигаҳбон шавад. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Саломат бошед, Қориҷон, зинда бошед. Як ҳадида бинависонаш, иншоалло, миём, платить ш мекунам. Дига, тенҷи? Алҳамдулилло, худоро шукр, Қориҷон, алҳамдулилло, худоро шукр. Кай меои, якта бобоҷон, ки мо Питер мерем? Бози бо админи чӣ? Не, мерем, оли, иншоалло, ин рӯз не, рӯз дига бирем охи. Мерем, чӣ ба намерем, конечно, мерем, худо иншоалло, ба амри худо. Ина, алҳамдулилло, инҷа пеши ин бобоҷона, Худо баракаш диҳад, ҳаминҷа ёнбошем 24 соат. Иншоалло, ба амри худо, иншоалло, иншоалло. Ҳамҷа як бародар бисёр нависондеста, ки бобои Лангарӣ, кай ҳаҷ мерай? Иншоалло, дугӯем, ҳоҷӣ шавӣ. Алло баракат, бародари азиз, иншоалло, ба амри худо, ҳам як камтар тенҷӣ шава, худо хоҳад, ракем падар модарро файрод мекунем, мерам, иншоалло, худо хоҳад, як камтар тенҷӣ шава. Фикри зур, беҳтарин, бовар. Ман падар модарам хати бирама, ки бирам, як падар модар. Бовар ку, уҷа тамоман дигар фазо шуд, инсон хеле лаззат мебарад, инсон роҳат мекунад. Падар модара, худо хоҳад, ҳаминҷа бигирем, бирем, дар ҳамуҷа дуоша бигирем, бо беҳад хуб мешавад. Нуран ало нур, беҳтарин, бовар. Гарданаки мусведа қади, гарданаки кампира қичоқ мегирем, и лав мебарам, ӯ лав меёрамаш. Иншоалло, беҳтарин мешавад. Иншоалло, ба амри худо, план ҳами хеле ҳа. Айна роз дар эфире ҳа. О, эфир даем, ҳаминҷа бародаро нависондаистанд ҳаминҷа. Агар эфир боша буд, ана беҳтарин меша, ки ҳамон бародарое ки тамошо доранд. Як бинан, иншоалло, ина мо алҳамдулилла инҷа омадем, мана бобоҷон қадим бародаро хизмат кардан, роҳӣ кардан омадем. Ина буд нами мо барои шумо ибратем. Ман Худованд неъмата гирифт мо, ҳамин неъмати чаш хеле неъмати бузурга. Азизу дӯстое ки бародарое ки тамошо доре, хусусан барои шумо, пеш аз дашном кардан аввал андеша куне, пеш аз дашном навистан аввал фикр куне, пеш аз аввал як нафара ҳаром хӯрдӣ гуфта фикр куне, ки пага иё ҳама саволу ҷавоб дорад. Оё иёро шумо ҷавобшо гуфта метавоне? Фарз кунем, мегӯем, нафарое ки ҳаром мехӯранд, агар иё ҳаром хӯранд, моро хизмат мекунанд, моро дар ҳамин маконошон ҷо метиҳанд. Инами ҳаҷ қати ҷаҳаннум рафт, мони ҷаҳани худум парту хез рафт кор. Ина бо ҳамин бобоҷон дар хизмат ҳай. Нафарое ки мегӯем ино ҳаром хӯранд, бимон ҳамин бобои лангарӣ дар хизмат ҳай. Дӯсто, барои ҳамин пеш аз дашном кардан хуб андеша кунед, бародаро, ки ояндатона фикр кунед. Имрӯз дашном карде, мегузара, лекин рӯзи қиёмат чӣ кор мекунед? Ки шуморо халос мекунад? Барои ҳамин пеш аз дашном кардан, дӯсто, хуб фикр куневу баъд сухана занед, то ин ки дар рӯзи қиёмат барои худтон азоб нашавад. Ҳамин барои ҳамад ма пандум, ҳамин дидани ма барои шумо насиҳате худаш, ки як неъмати чашм чӣ қадар бузургай. Аллоҳ натия, куҷо мерӣ? Худо қодира. Барои ҳамин, дӯсто, хуб андеша куне, бехуб сарҷамъ шавем то дашном кардану то як нафармона пас задана. Биё ҷамъ шавем, то ҳам бо ҳам шавему дасти якдигар гирему ояндаро созем. Қориҷон, Алло баракат шуда. Ана дашном ба хайр аст, таваккалшон ба Худо, ака дашномаш бахилам, бахил. Барои ҳамин меган, гури бахил танга. Вазизо, аз ҳама кори бадтарин туҳмат кардану дар ҳаққи як кас ҳасуд бурдану бахилӣ кардан, ин кори ноҷавонмардия. Барои ҳамин замони мо пеш мерем, замони мо месозанда мешем, ки муттаҳид шавем, як ҷамъ шавем, ҷамъ шавем. Алҳамдулилла, ҳамами оромишу оҳиста, ҳамин сулҳу ва ободии ватан ҳама ҳамин айрӯи тинҷия. Барои ин биёем муттаҳид шавему ояндаро созем. Ҳамин хел. Бародари азиз, ин қори ай Ҳисор, ай Ҳисор, Ҳисорҷон. Ягон маъруф дигамон ки, қориҷон, ягон насиҳат дигамон ки. Иншоалло, барои ҳамин ва намозро ба вақташ хоне. Марг чизе ҳаст, ки намепурса. Замоне ки боло марг омад, дига фоида намекуна. Барои ҳамин бе то як нисбати як нафар бад дидану нисбати як кас бахилӣ кардан, бе хубуш бандагӣ кунему то ояндаи ҳам худмонро обод кунем, ҳам ҷомеаро обод кунем, ҳам хизмати дигарҳоро кунем, ки то рӯзи қиёмата наҷот ёбем. Ҳамин гап гуфтаниям. Бале, қори шери нарай, бародари азизе, қори, қори зиндадилай, асаб неле, рост мегӯяд. Ҳаёт, ҳаёт ҳами ҳаёта мегум, қориҷон, мегум шон, қориҷон, мегум шон, сағиро бо мара мало мегӯянд, камкам хай асабам да мезананд, мегӯянд малои тари тари, агар ман малои хокам, ман вале ман Кори мулогӣ нест, кори кори ҳар як нафара, ҳама медонам, омадани рафтанак, яъне як хуб фикр кун, ба куҷо мерем. Бале, мегум шон ки, қориҷон, мегум шон ки мақсад накунед ами бахилӣ, накунед ами, бас кунед ами бахилира, набарот дастгири якдигар бошен. Туҳмат кардан як каса, ино рӯзи қиёмат ҷавобу савол доранд ин чизо. Ҳами ӯ бузург мега, ку мо ҳеҷ, замона ҳеҷ, дунё ҳеҷ, эй ҳеҷ зипаи ҳеҷ дар мапеч. Барои ҳами дони ки зи одами чӣ монад бас, меҳр асту муҳаббат аст, боқӣ ҳама ҳеҷ. Барои ҳамин дунё худаш зуд гузарандая. Инсон мағрури ҷавониш нашава бояд, зеро ки зуд мегузара. Як замон моям ҷавон будем, ман аллакай ришо мусафед шуда, пир шуда. Бале. Барои ҳамин Бояд якдигар фаҳмӣ кунему бояд дастгири якдигар бошем. Қориҷон, ами ба дунё омадана, дарми ба дунё омадана хел биногит будак ё ки набуд? Ҳамин чашми ростам модарзод нобиноай, э чапаш кам тарак медид то 14-солагӣ. Ма ҳамин 13-солагӣ, 13-солагим чашми роста бемор шуду оврав шуд, пуч шуд, дири чашм холӣ шуд. И чашми ростам, э чапам ба пурра нобино шуд. Яъне чеҳраи инсон умуман хотира надорам, ҳамин шакли инсон чӣ гуна. Қориҷон, қори бес, ма бисёр ҳам хеле куро дар чусту чулокум да, ягон карта дорӣ худат? Душанбе Сити дорум. Буги, буги, айҷа бугу, Душанбе Сити даҷа саграчиҳо бисёр ҳар рӯзи 10 суми, 5 суми мепартоянд. Авача амри маъруф ки ҳеста, ира ҳар кас намекунад. Айҷа бугу, карта там бугу, мара айҷа бугу. 988. Бестак бест, ҳар дар қори садқе ман чанд қашид, чанд қа ман чанд рӯз шида хайр накардам, қори. Иншолло, касе хизмат мекунад, худо баракату муваффақу комёбуш гардона. Бале, бале, иншолло, иншолло. Ман чанд рӯз шид, бовар ки, қори, хайр накардам. Хайрам кардан дар кора. Хоб, плюс 992, ҳа? Ҳа, плюс 992. Хоб. 988. 988. 99. 99. Бо 99. 99. 78. 78. Қори, номрод соф, номрод гизала будай ку, қориҷон. И ои дар Тоҷикистон кор мекунад, иҷода не. Бед, як минут бес ку, як минут. Беҷине. Чӣ ба нашуд, қориҷон? Як бор дига айсар бугӯ. Ҳашт плюс 992. 988. 988. 99, 99, 78. 99, 78. Ё Ана, Сбербанк. бародари азиз. Иҷа Сбербанк ай ватсап ҳам ҳаста, Сбербанк намеша набошам. Сбербанк дорӣ? Ё дасти ҷаҳан инҷа ҳаста. А, боша, ай худат боша, чӣ бане, бугӯ, Сбербанка бугӯ. Ҳозир номро мегӯм: +7. Бугӯ, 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 шери наре таваҷа чо мекунӣ? Телефонма чӣ кунам, пурра дуруст гӯм. +7. Хоб, ҳозир. Як минут. Ин ҳозир контакт, контакт бурорум ша. Поиск, кнопка, поиск, телефон, поиск, коснитесь Х, 0, 0. Кнопка стереть. Коснитесь 2. Удален текст 0. Развернуть панель инструментов. 0. Коснитесь 2D. Х. Х. Е. К. А. А. Д. Л. Л. Нигаҳ кунед, чӣ хел мекунам номраро. 641. 10. 58. В списке. Два пункта. +7. Хоб. Развернуть. Клавиатура скрыта. Мобильный +7. 951. 641. 10. 50. 951. Халю. Мобильный +7. 951. 10. 641. Мобильный +7. 951. 641. 58. 10 58. Активировать. 10 58. Ку модератор ҳамиҷа ҳастай, бинависонад. Бародаро ҳастен ҳамиҷа, биен, як 100 рубли, 200 рубли партер, пага ба чойхӯри корира шава, беҳтарин мешавад. Нигаҳ кунем, ки аллоҳра нигаҳ кунем, ки бародари азиз телефонаш чӣ хеле як ҳамо чиз мекунад, овозаш чӣ хеле мебирад. Алло. Мобильный +7. 951. 641. 10. 951. О. 951. Мобильный +7. 951. 641. Аҳа. Вызов. Мобильный 10 +7. 58. 10. 58. Бале, дуруст аст. Дважды, чтобы активировать. Инҷа гап задаста. Мобильный +7. 951. А. 641. 58. Кори Бародаро, мегирӣ. комат гузарондем, куя плюсак роӣ кунен. Кори мегирӣ бо Кума. пули билет ҳамаш мебурад чи ҳамҷа. Эй, шоло, чӣ бане, ту парвона ка, э, та пули билет а бачак. Бародаро, 951 641 10 58. Бародаро, гирифте? 951 951 641 641 10 58. Абдул Абдуалил, Абдуалил Бобораҷаб. Абдухалил, Абдухалил. Абдухалил, бале, Абдухалил Бобораҷаб, бале. Бародари азиз, нигаҳ кунед. Ссылка дамон, охи модераторо нестан иҷа. Чӣ хелеш кунем? Модераторо ҳаст ягон кас? Бародаро, нигаҳ кунед. 951 641 10 58. А бача, чия ҳами, ба хотири Аллоҳи, мардаки хуб, а бача, як мардаки нобино ин рӯзи қиёмат беҳад корат меояд. Эй мардам, а бача, шумо медонед? Карта ба номи Абдухалил мебирояд. Абдухалил Бобораҷаб, бача памай. Абдухалил Бобораҷаб, 951 951 641 10 58. Дар рӯи экран нависта нашудак? Рӯи экран да мешава нависонда, чӣ хелиш кагия, бобоҷон, наметова. Э бача, ягонтат гузаронден ё ки нагузаронден? Ку як биген ку. 951 641 10 58 плюс а бигардама черинар ина якта плюсак омад. Машаалло. Бародаро, нигаҳ кунен, нигаҳ кунен да, бародарои азиз, фуромӯш накунен, ки ин мардак қориай, ин мардак нобиноай. Фақат фандш накунен. Ҳамин чизе мехоҳем, ба хотири Алло бигзароненш. Ман намегум, ки миллионш мегзаронам. Ман ҳамин ҷа ина 1000 рублш партофтам. Бо ай пеш мерам, иншолло, ба амраи Худо метумаш. Оли, иншолло, ба амраи Худо, бо як як якда хирсандаки дигарш мехоҳам бикунам, иншолло. Оли бисёр, иншолло, бисёр плано дорам. Евро, короче, 210 рубл. О, просто бародаро, мақсад чиста, ба хотири Аллоҳи хеле чиш накунен да. Мақсад чи хеле хирсанд мешавад, дар кораш мешава. Э бечора мерава исми. Ассалому алайкум, акай Лангари. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. 100 мили гуфта си. Оли кай раҳ ки барои билета? Вале кани ҳамин бобоҷона нигаҳ дорем. Е, оли бихе бигард, гиҷо мерая, бихе бигард, даракша меёвем, ту парво накар. Вале ягон рӯз қати хирд ягон бурам я тамошо. О, конечно, миём, оли ман миём, насиб бошад. Вале ҳамин бобоҷон гуфт, Питер мерам, Питер мебарам қати. О, ман миём, ман мегум, бирам қатид, мерем, насиб боша, ягон мисусе, як тов мехӯрем, фир мегардем. Биё бурем. Чела бачак, и ҳоҷигӣ, ту ҳоҷӣ шидагӣ, ҳоҷигита шуштан дар кор. Якум бора рафтестая? О, якум бора. Беҳтарин, беҳтарин. О, бародари азиз, ҳамин чиста, ба хотири Алло, кадомед ки метавонед, партоинаш, партофт. Алло баракатон та, зинда бошем. Бародари азиз, 951 641 10 58, 951 641 10 58. Акай Лангари, илтимос, номеротона роӣ кунен, акаҷон, аз барои Алло. 965 188 647. Зубор Саид, саломат бошӣ. Душанбе Сити дора, ҳозир Душанбе Ситиша гуфта ку, Душанбе Сити яъни дора. Барое ки ман ин бора арзон, камтар арзон гирифтам, ака. Ҳозир Душанбе Ситиша мегем, бародаро, бигӣ: плюс 992 988 99 99 78. Эй, Душанбе Сити 988. Ба номи хидмат. 99 99 78. Иш Душанбе Сити. Эси англисӣ мебура ба филм Шарофиддин Шамсинов. Шарофиддин Шамсулов ҳозир ҷои кор. Апай Фарзона Раҷабова, ҷои кор ҳозир ҳамин акай Бобоҷон корда гирифтестай. Иҷа як бародаро шерои нари Ваҳдат бромаистен, ки мега, ки мо билетша мегирем, тайёрем. Иншоалло. Мега, иҷа як Мирзоалӣ Давлатов, як акамона, и акамон калонсол метова, ана гуфтеста, ки кай Питер меои. Худо хоҳад, ба рӯзои душанбера, ҳа, иншоалло. О, иншоалло, душанбе, иншоалло. Бародарои азиз, номрои картааш 951 641 10 58. Сбербанк ай. И Сбербанк, бале, а Душанбе Сити айхед 988 99 99 78. Қурбон бачаи Раҳмон ай Манзар. Салому алайкум, бобои рангари, насиб мошинора гирем дар Душанбе Ситишам. А шери на, Рустамҷон, саломатӣ бошад. Та ҳамин дуо ки, Рустамҷон, и сухане ки ту нависондиш, алҳамдулилло, бародар, бепарво. Бобои лангари, насиб як ду рӯз пас мепартомаш. Э, саломатӣ боша, шери на, парво накар. Бародаро, фуромӯш накунен, фуромӯш накунен, ки дар ҳар як ҷое ки хайр мекунен, дар ҳар як ҷое ки мақсад дидаву дониста мекунен, яқин бидонен, ки аввалин дараҷа, аввалин дараҷа бояд анами хел шахсиятҳоро хайр кунен. Аввалин дараҷае ки бояд шумо мехоҳед хайр кунен, анами шахсиятҳоро хайр кунен, бародаро. Барои ҳам қадар ино эҳе ино қадру қиматшон дигаҳай дар уҷа. Да, камтар мешавад, да он таркиб мешавад, ки бӯи безеба мегираву чӣ мекунад. Иҷа бародар нависонда, ту шав кор мекунӣ. О, лангари, билетша сумша равон кунен, билетша бенархи худаш. Э, шери нар, билет чия? Ёзи билет худаш намун 10-15 ҳазор ай, мегиремш, иншоалло, ягон проблема нест. Бале, бародари азиз, яъне ки хайр кардан, хайр кардан ҳозир ино шахсоне ҳастанд, ки ино, бародари азиз, хайре ки дар ино мекунен, аҷри калон дора, бовар кунед шумо, беҳад аҷри калон дора. Э, бача, шумо медонед, ин мардак аз ҷониби Парвардигора, Парвардигор ира нобино карда. Имрӯз нигаҳ кунем, ки мо баъзеҳо, нигаҳ кунем да, бародари азиз, мо баъзеҳомон чашмони бино дорем, масалан, пои расо дорем, ҳамаи чиза дорем, ақл дорем, ҳамаи чиза дорем, яъне ки наметавонем, ки ба хонаи Худо бирем. Парвардигорро нигаҳ кунем, ки ира чӣ хел ҳамин ният кард, и омад. Ҳамон рӯзе ки омад, субҳоналло, намедонам, пешин буд, аср буд, ҳамуҷа омад, даромад, ҳамин хел мо салому алайкум кием. Ҳамин хел буд, қориҷон, пешин буд ё ки аср? Шом, баъди аср. Намози шом буд. О, намоза мо бояд ҳамуҷа қомат гуфте сабдан шома мехондем, ки омад, даромад, баъд дар якҷоягӣ намоза хондем. Яъне ки оман ҳамуҷа даромадан, баъд ма ҳамуҷа и ай овоз мамара, ай овозам шинохт. Оле мо мегем, михели коз мо нита гап мезанем ку, и гапҳои мо фигняй, бародаро. Ами ҳозир намедонам, тамошо мекуна, намекуна. Гуфт, ки бобои Лангарӣ. Гуфтум, ҳо. Гуфт, ки фалон число, фалон, фалон, фалон рӯзат, фалон прямой эфират. Гуфтум, хоб. Гуфт, дар фалон минуташ чӣ гап гуфтагӣ? Гуфтум, ки на, гуфтум, Қориҷон. Гуфт, фалам хеле гап гуфтагӣ будро. Гуфт, тамошо дро, баъд дар ҳамуҷа нигаҳ камам. Хеле мақсад, яъне ки ино додам. Бародари азиз, инора имрӯз бояд ки танҳо нагзорем. Ино дарси ибрат ҳам барои мо. Ино, бародаро, бовар кунед, дарси ибрат барои ҳар як таймову шумо, ҳар як таймову шумо. Наву як апашкаи дигае буд, дида будем, бародарои азиз, чашмош нобино шида бечорара, Қориҷон. Як апашкаи дигаам ҳамин чашмош нобино шида буд. Баъд ман навораш кардам, навораш кардем, Ҳиндустонаш равон кардем бечорара. Унҷа гуфтанаш, ки биёяд, мақсад ки чашмоша соз мекунанда. Ана рафта будастаян, ки уже успеть накардиян, ҳамун раго уже қоқ шидаед. О, бечора ҳаймуҷа буд, бечора бо ҳаймуҷа чиз карда, ки мақсад мега, бо наворм карда. Ма ина хай нашидим, гуфта, ҳамин хеле омад. Мегум, хел зиқи шидам, ки нигаҳ кун, ки ҳамҷа бечора хеста, барои чишмоша табобат кардан 700 000 гуфта буд. Алҳамдулилло, ҷамъш кардем, гуфтем, баре табобат када. Бечора корш буд, нашид. Ҳамин хел зиқи шидам, ки Ҳеҷ кори Худо беҳикмат нест. Ин як неъмате аст, ки касе дар ин неъмат сабр кард. Ҳадиси қудсия, ки Худо чизе ваъда карда, ки ҳар касеро ки дуто маҳбубтарин чизро гирифтум, ивазаш ҷамоли Худованд ай. Ин дуто маҳбуб барои инсони чашма, азизтарин чиз барои чашма инсона, ки вақте ки ту мебинӣ, аллакай дигар чи, вақте ки намебинӣ, баъд ба қадри неъмати чашм мерасӣ. Барои ҳамин ин беҳтарин неъмат ай, алҳамдулилла. Ва бо дар рӯзи қиёматам беҳтарин неъмате, ки ҷамоли Худованде ваъдааш. Ҳамеҷа, Қориҷон, ҳамеҷа, Қориҷон, як апашка гуфтеста, ки бигӯен, ки дар ҳаққи модари ма як дуо куна. Модараш зинда боша, агар зинда боша, Худованд гуноҳошо омӯрзишу умрша баракат. Агар гузашта боша, Худованд зери ҷавори раҳматаш қарор дода боша. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Бародари азиз, ик Қориҷони навай ҳаҷ омадак, нав омад. Бале, не ки қори бақувватай, мара чанд бор ҳуч кард, зад. Ман видеоҳоша дорам, видеоҳоша дорам. Гуфтам, видеоҳоша монам. Бо гуфтам, ки Қориҷон, бо гуфтам, бо гуфтам, оли ҳами мардум мегӯяд, ки ин ҳами қатъи ҳами хел қад ба қад сагане ҳазлу шӯхӣ чӣ хела кардан дар кора ё хи шӯхӣ ҳами хел аст. Зинда боши, бобои Лангарӣ. Худо садсолат куна ва аз фитнаи фитнагаро Худо ҳифзат куна ҳамеша. Омин, омин, омин. Қориам як феъли бад дорам. Хуб. Ҳами камкам гизала мекунанам, ягон дашном мекунам, тамом. Атаки хеле бачаи хубам. Қори, Аллоҳ шоҳид аст, ту мара, Қориҷон, Аллоҳ шоҳид аст, ки ту мара медонӣ. Мақсад, наву чанд қадар дар ҳамуҷа будем, ман саграи ҳаромхӯр нестам, ҳаққи ягон каса намехӯрам. Камкамам хеле меганам, сахт мераса, баъд ҳами ягон гапакшон мегӯм. Атаки хеле ку ма сағираи рай ростум раҳда. Не, бовар кунед, ман гап надорам дар худ, дар бобоҷон гап надорам, барое ки воқеан ҷавонмарди хизмати миллатро мекунӣ. Аллоҳ ай зиёдтон куна ва ай ҳасуди ҳосидову фитнаи фитнагаро ҳамеша Худо ҳифзтон куна. Қориҷон, таъриф нашава, алҳамдулилло, намекунам, зино намекунам, ҳамин корода вообще нестам, алҳамдулилло, вообще тамоман нестам, шукронаи Худо. Намехӯрам, ҳаромхӯрӣ намекунам, ҳаққи ягон каса нахӯрдам. И ҳақ и кӯшишам намекунам, ки як каса фан кунам, ҳақша бихӯрам. Камкам ҳами ноҷавонмардое ҳастанд, номардое ҳастанд, ки туҳмат мекунанд, ҳами хел чиз мекунанд, зиқ мешаванд, ки чӣ хел ҷавонмарданд, ки боло як бародаршон туҳмат мекунанд. Камкам зиқ мешавам, но кам зиқ кам. Нашав, бобои Лангарӣ. Ҳамин як мисоли оддӣ: ҳамин дарахти холиро санг мезананд? Не. Не, о мебин, дарахте ки чормағз дошта боша, ҳама сангш мезанад. Барои ҳамин инсони холиро ҳеч ка ҳечи намега. Ҳамин инсоне ки бор дора, ҳамон инсоне ки хизматгораю, инсоне ки дар раҳи ростаю, устувораю, хизмати миллат мекунад, ҳамуро санг мезанад. Як бародар нависондае, ки нос намекашӣ. Не, бародаро, ман на нос мекашам, на арақ мехӯрам, на пива мехӯрам, намекунам, бародаро, не. Ҳамин касе ки дар роҳи худо, ӯ ҳатман маломат мешунава. Касе ки дар роҳи худо хизмат мекунад, ӯро санг мезанад. Э, бачаҳо, ин саҳобаҳоро наме, як таърихи саҳобаҳоро бин, гӯш кун, ки чӣ қадар онҳо азоб кашидану пайғамбари худоро чӣ қадар санг задану чӣ таънаҳо задан, ки ӯ ҳабиби худо буд, муаллими башар буд. Албатта, касе ки дар ин роҳ санг мезанад, Қориҷон, таъна мезанад. Қориҷон, ҳамин судбаи ма ҳозир ҳаминҷа ҳал мешавад. Ма бисёр ҳамин якда нақша доштам, ҳамин як ду рӯзада. Ҳозир анака ҳамин худат аки ку, алҳамдулилло, ки ӯ аз мо хубтар, фаҳмотари, якда саволат метам. Саволои ҳамин вазмин набуд ки Не, не, бесавол. Саволои вазмин нест, саволои вазмин нест, Қориҷон. Ҳамин як чанд рӯзада болом беҳад туҳматҳо омад. Валлоҳи қасам, дар ҳамин ҷа ягон заррае ма гунаҳгор нестам. Ин худ ма гунаҳгорам ҳис намекунам. Ман медонам, ки назди холиқи худ тозаям, алҳамдулилло, алҳамдулилло. Не ки ҳамин хел туҳматҳое омада болом, ҳамин хел туҳматҳое омад болом, ки ҳамин рӯз фақат бировардам, оли як доказать ша бировардам, доказать шон кардагиам. Мефорам, ки чор видеои дигаршон бикунам, ҳамин факт доказать қади. Чӣ мегӯям ира, Хориҷон? Дар ин масъала акид Нигаҳ ки, Қориҷон, ҳамиқа кӯшиш кардам, ки накунамшон, видеошон накунам да. Ҳамиқа кӯшиш кардам, ки гуфтам, таваккалшона ба худо кунам. Нигаҳ кам, зан ҳастану мард ҳастану, нигаҳ кам, мардое ки, субҳоналло, зан доранд, заношона мегиранд, мебуранд, болом туҳмат кардестанд. Валлоҳи қасам, гуноҳ надорам. Дар ҳаминҷа болом як туҳмате омадестай, не ки ман чиста дорам доказать е, ки алҳамдулилло, пешниҳод кунам дар мардум, ки мардум нигаҳ кунед, ки дар ҳаминҷа ман зарраи гунаҳгор нестам. Одам мефаҳмидагиш дар одам мефаҳмад. Мақсад, ҳамин чизоро дорам. Оли якташа партофтам, девона шиданд, дигар надонистанд, ки чӣ кор кунанд. Бобои Лангарӣ, иншоалло, умед дорам, ки мардум худаш медона, ки ту ай коро дурӣ. Аллоҳ худаш медона. Банд касое ки бо мухлисан, о худшон медонанд, ки ҷавонмарди та. Авое ки намедонанд, хиёл мекунам, иншоалло, сабр ки худат лоиқи нести, ки хати о ҳафта ҳаштини худат уруни уёда нести. Худат як нафаре ҳасти, ки беҳтарини шеринари. Барои ҳамин хати о сарбасар шудан фоида надорад. Ана нигаҳ ки, Қориҷон. Ҳамин моҳтоба бин, гуфти бо моҳтоб, ҳамин тасаввур кун, ва саг меҷака, корвон мегузарад, айдур аккос мекунад, моҳтоб ягон зарараш намерасад. Бале, не, нигаҳ кардам, ҳамин бисёр нигаҳ кардам, ҳамин конца на концов, ҳамин охирда нигаҳ мекунам да, Қориҷон, мегӯм, ки мардуми мо ҳамин хел шидаст да, аксарияташ. Мардуми мо беҳад мардуми хубай, Қориҷон. Мардуми мо беҳад мардуми дастбахайрай, мардуми якдигарра дастгирӣ мекунанд. Ҳамин бибинанд, ягон пастида ғалтидагиай ку, ягон чида задагиай, даравда дастгириш мекунанд. Беҳад мардуми хубанд дар ин масъала. Ана ҳамин камтарик баъзеш ҳамин хеле ҳастае, ки баъзеш ҳамин даравда дарми як тарафа гӯш нокарда, мақсад, мехезанд, хулосашона мебуроранда. Нигаҳ кун, ки корима на дарми корои бемаъниям, на дарми корои чиз ки ҳастам, нестам. Дарми коро ман вообще ки нестам, алҳамдулилло. Но нигаҳ мекунам, баъзан вақт нигаҳ мекунам, ки ҳамин туҳматҳо мекунанд, ҳамин гапҳои чиз мекунанд. Дар агар дар ҳақиқатан бигирем, ҳамо одамо худшон як қиморбозанд, ба қимор даъват мекунанд мардума, ба қимор. И бо мардум аз ҳамон пуштибонӣ мекунанд. Агар бобои Лангарӣ, агар гапи мара гирифт, таркиш кун. Ӯ баръакс, вақти худ видеошона мебурад, ӯ баръакс бо тамошобинашон зиёд шудан мегирад. Хубш накун, мо ҳаволашона ба худо кунанд. И қаме ҷакан, ами саг чанқа меҷака, и қаме ҷакан, ки корвон мера, дига фоидашон надорад. Мақсад, ҳақиқата мардум худаш медонад. Мон ҷакан. Насиб, иншолло. Хуфтан мабхону занг меза, барои хуфтан мабхондагӣ нестам. Мон биҷакан, дур бес, аваё нарас, лозим нест. Иншолло, иншолло. Ҷавонмардӣ ҳама медонад, ки ҷавонмардӣ. Касе хати тишта боша, медонад, ки чӣ гуна ҷавонмардӣ. Албатта, хеле да, алҳамдулилло, албатта. Барои ҳамин хубш накишонамон, бираванд. Иқа меҷаканд, ки аз ҷавоб намегиранд, гашта шармонавор бас мекунанд. Ана иҷа бародаро бисёр нависондаестам, бо қадга комментариятҳоро бибинем, Қориҷон. Ана инҷа бародаро, Алло баракат шомтан, мега, саҳми худшона гузарондан. Ана бо бародаро гуфтеста, ки Қориҷона гӯ, ки дар ҳаққмон дуо куна, ки фарзанддор шавем, Худованд насиби мо ани фарзанд бигардона. Чанд фарзанд дорӣ, Қориҷон? Ман, алҳамдулилла, чор фарзанд дорам: се духтар, як бача. Ду духтарам мактабхонаи, бачаам, духтари мадаки, моли 2 соли дига мера мактаб. Беҳтарин. Ана бародаро, умеди дуо кесан аз худат, ки дар ҳаққмон дуо кунад, ки шояд сабабе шавад, ки мо ҳам соҳиби фарзанддор шавем. Парвардигор ҳамашона бефарзандода Худо фарзандои солиҳу солиҳа, фарзандои солим ато кунаву Аллоҳ мушкилдороро мушкилиҳошонро осону қарздороро аз қарз халосу бемордороро Худо аз бемориҳо шифо теяву Аллоҳ аз ҷамеъ фитнаву балоҳо ҳифз кунаву Аллоҳ мову шуморо фардои рӯзи қиёмат ба Ҷаннатулфирдавс Худо насибу ва ба ҷамоли бечуну бечунагии худаш мушаррафу аз шафоати Расулулло салам бонасиб гардона. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Дуои тинҷию оромию осоиштагии доимо болои Худо миллат нигаҳ дорад. Акалари, укалари, хуш келабсиз. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом, омин. Саломат бошед, Қориҷон. Ана бародаро, номерои Қори пурсидестен, кадом номероша, яъне ки ман иҷа ҳозир номерош ҳозир Душанбе Сити ё ки Сбербанкаш, кадомаш? Алайкум ассалом, акалару, укалару, ва алайкум ассалом. Душанбе Ситиш, бародаро, Сбербанк, кадомаш? Сбербанк, Сбербанки бошад, 951, 951, 641, 10 58. 951, 641, 10 58. Хоб, чӣ хапи, гап зан охи. Лангара гӯш кардасти? Лангари ширинар. Ҳар ду нари бадаи. Алҳамдулилла, ки ҳар ду ҷавонмарде. Чо кардӣ, бобои Лангарӣ? Ана Қориҷон, иҷа як бародар гуфтааста, ки Қориҷона бигӯ, ки дар ҳаққи падару модари ма дуо куна, ки мутаассифона падару модараш аз дунё гузашта будаста. Парвардигор раҳмату мағфират. Парвардигор раҳмату мағфират, шоистаи ҷаннат, қабрша пурнуру мунаввар, Худо рӯҳуша аз фарзандо шодоб куна. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Жорик, ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Бародарои азиз, кадоме ки мехоҳен. Қорира ёрдам кунен, бародарои бародармон. Қории коз дидестенеш, шахсоне ки нав дуромаден, и бародармон намебина. Бародари азиз, кадоме ки мехоҳем ки ёрдамаш кунен, ба хотири Аллоҳ, фи сабилиллоҳ, кар через посредник нестай. Оли мегӯем 50 да 50-ш мекунем, 50 да 50 нестай, чиста хадаш даҳай. Ана 951 641 10 58. Кадоме ки желание ҳаст, бародарои азиз, иншоалло ки беҳтарин савоба мегирем, чанд қаре ки зуртон бирасад. 1140 830. Агар Душанбе Сити бихоҳем, бародарои азиз, 988 99 99 78. И Душанбе Сити хичай. 1800 1200 720. Омеш ӯ дараҳои ки 720. 1200 дорам. 720. Ӯ дараҳои 450. 1200 дорам. А бача, бардор телта, ки мара занг задестай, нафаҳмидем. Мегӯя: бача, бардор, бобо, телефонта бардор. Кадом номер да мара хелат занг задестай? Ҳамин як занг зада истай, дигар нафаҳмидам. Номери охириш 13. 500 550 2000 540 500 бо 500. 180 550. 1013 300. Чи? 6000. Король Ютуб кира хеле нафаҳмидам. Король Ютуб ҳеҷ каса, ҳеҷ ки ягон гапи чӣ гуфтагӣ нестай. Может, шумо хато фаҳмидагиен. Касе ки наоборот мара гуфтагиянд. Король Ютуб ҳар ҷое ки медоред, тамошо мекунӣ, аввал хушрӯ тамошо кун, баъд, бародари азиз, наоборот мара ҳақорат кардагиян. Агар бихоҳӣ по факту, наоборот мара гуфтагиян, бародари азиз. 4100. Ҳамин ба фикрам, намедонам, голосовой як каса мебинен, намебинен, ҳатто голосовой ҳамин овоза даже чувствовать намекунен, мебуроена, сразу ҳамин ташном карде, ҳақорат карде. Наоборот моро ҳақорат кардан. Бародар, аз Худо битарс. На, ҳамон гуфтем ки ҳақорат накунӣ, во ҳамин дашномо. Ай вай барои миллати тоҷик, э бача, нахо мо дига беғарзи ҳақорат дига гап надорем. 500 500 мегӯям. 880 2840. Бале, король Ютуб уҷа вообще дигар хеле, уҷа дигар одамоана, уно мутаассифона ноҷавонмардо ҳамин меброяна, номи бобои лангарӣ гуфта. А так ина ман, бародар, ман душном кунам, бародари азиз, ман душном кунам, ман рӯзи рост мегӯям, душмон мекунам, ман ягон чӣ нестам. Ман ҳозир ҳам қорира гуфтестам ки, ҳозир ҳам қорира гуфтам, ҳозир ҳам қорира гуфтам ки қориҷон, алҳамдулиллоҳ, ҳақ ягон каса намехӯрам, Аллоҳ шоҳид аст, ягон каса хиёнат намекунам, ягон каса нафурӯхтам, ягон кори бад надорам, лағмам ҳалолай, алҳамдулиллоҳ. Лекин характери бад дорам ки камкам ҳамин камкам душмон мекунам, меганам ҳами ягон кас, ягон кас ҳами эфирода ягон гап мега, душмон мекунам. А таги хеле бугӯе ки хеле чи, ман дигар хеле ягон чиз надорам, алҳамдулиллоҳ. Мурчаро озор наметам, ҳамин кӯшиш мекунем ки як каса ҷура дастгирӣ кунам, хизмат кунам, аз дастам ягон чиз омад бикунам. А так не. Лангари фарзанд дора. Ҳами қорира мегӯи, фарзанд дора? О, қори як дунё дора, қори се зан дора. Ам яз воимаш. Қори се зан дора. Барои чи ман гуфтестам ки партоин 1000 рубли, партоин, хеле накунен. Чорта фарзанд дорем, алҳамдулиллоҳ. Чорта фарзанд дора. Ина инҷа инҷа мерава, қори, қория мегӯм, биё занат битам, немега, ба кала намегирад. Зан дорум, охи, фарзанд дорум. Се зан дору, чорта бигӣ. Хона давоҷ. Қори шери нара, бародаро, бовар кунед, қори инсони хуб, Алло баракат шуда. Эра қатиш мера, чақчақ мекунӣ. Мегум, ҳамин командир бадбахт гум шид. Бега бега буд, кадом вақте буд, хачи гап задам ҳамин рӯз. Ҳамин Занг хона гап задам. мезана? Ки да занг зада буд? Бобоҷон, шумо занг зада будам? Бобоҷон занг зада буд, хачи гап зада будам. Гум шид, чанд рӯза марам дига зангмам назада. Хайр, худо кунад, ки иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Здравствуйте, здравствуйте. Қори, ку ягон гапи хуб бугӯ, ягон насиҳат мумкин. Насиҳат гум, ҳамин мара дидан худаш насиҳата, иншоалло. Бале, одам мефаҳмидагӣ да насиҳата, қориҷон. Хуб мекунем. Ина нигаҳ ки, қори, як кас биромай, мега ки лангари ҷугӣ пул талби, пул металбидак, яъне хуб мекунам, хуб мекунам, металбам. Мақсад, мардум на ҳама, он баъзе хелеш ҳаста ё да аҳамият нати, баъзе хеле гуфтум ку, намехоҳанд ки пеш равӣ. Вақте мебинанд, ки як инсон пеш рафта, бисёр бадшон меояд. Бея номри картата, қориҷон, як бори дига бугум. 400 нафара ку бо ягон ҳиммати дига мекунанд. Ҳаст ягон мардбачае, ки ҳозир мега: «Бигиреш, акайна». Бародарои азиз, номри қориро бигирем. Биенами ака бо гизалам кардаами. Ака, гуфтам, хаб мекунем, ки нига акам бо гизалам кард. 951 641 10 58, картаи Сбербанки қория, бародарҷоно. Ина қори, бародаре ки дидесенаш, ин нобиноай, намебина. Бародарои азиз, кадомед ки агар дида бошанд, ин дарми аз Ҳисор аст. Шерои нари Ҳисорира мешиносанд. 951 641 10 58. Навишташ наша, бобоҷон. Ma. Сагри сара. Ha. Ha. Вот так, қориҷон, бале, бале, ай Ҳисора. Карамиш дафтар ку? Акалара, укалара, хуш келафсиз. Акалара, укалара, хуш келафсиз. Да нет, ребята, просто вот у нас наши братья, вот увидите, который вот здесь сидит, это наш брат. Он не видит, у него глаза, ну, не видит, да. А, просто вот ребяту говорю, кто хочет, пусть помогает, ничего страшного. Такие моменты надо же ему помогать. Братья узбеки спрашивают здесь. Братья узбеки, валейкум ассалам, валейкум ассалам. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом, Бохтар, Қурғонтепа, ва алейкум ассалом. Оҷат кунам. Ин айҷа бо охе, қори, мегум ки, қори, Лабай. Қори ҷон, ҳами на самом деле да, ҳа, ма алҳамдулилло, ма сағира ба ҳақлам, қори, ба худо қасам, алҳамдулилло, фахр мекунам, ки Аллои меҳрубон ҳами ба ҳақлам кардай, имоном додай. Нигаҳ кун, ки дар ҳамиҷа ман гуфтестам, ки акаларо, укаларо хуш келафсиз, да. Мақсад, яъне ки акао, додаро, яъне ки бародаро, хуш омадем. Ҳаминҷа як кас нависондеста, ки тоҷикай, тоҷикӣ нависондеста, ки мега, ки ана мега, ҳамин узбеко нафаҳман, ҳамин узбекӣ гап занита, ки мега фалонат мекунанд. Мега, мегум, ки алҳамдулиллоҳ, мегум, алҳамдулиллоҳ, мегум, ки Аллоҳи меҳрубон мара ақл додая. Ҳа, нигаҳ кун, ки рӯпаруш, рӯпаруш нигаҳ кун, ки Парвардигор одамера рӯпаруи ҳамин экранда одамера мондагия, ки нобино ҳаст, яъне ки худтон намебинен. Ҳамин дарси ибрат барои ҳамиёра набошад, дигар ма дальше ша чӣ бигӯм? Ё ки на, як тай дигаш, нигаҳ ки, Абдуллоҳ Раҷабов. Садқаи ҳамин номи нозанинаш кунад. Дигар ино ман намедонам, бовар ки, қориҷон, баъд мара мегӯяд, ки камкам душмон мекунӣ. Бобои Лангарӣ, ӯе ки агар нафаҳма, ҳазор гапуш гуфт, фоида надорад. Ба нутқ одамӣ беҳтар аз давоб, давоб беҳтар аз ту гар нагӯӣ савоб. Тасаввур кун, ба нутқ инсон, ба гуфтор, ба гап задан беҳтар аз ҳайвон ай. Ана бузург шоир мегӯяд. Ба нутқ беҳтар аз давоб. Вақте ту мега савоб нагӯӣ, яъне сухани хуб нагӯӣ, пас мега айтра мо ҳайвон хубтар ай. Ана ки нигаҳ ки, хориҷон, як чизи дигара мегӯмад. Ина иш бо як та дигаш нависонда, ки ту фалони маи да. Мақсад мара мега, ки ту фалони маи. Ака уҷаша номша нагирем, ношукрия чиш бишава, ҷондорш бишава. Яъне ки нигаҳ кардам, хориҷон, мегӯм ки алҳамдулиллоҳ, мегӯм алҳамдулиллоҳ, Аллоҳра шукр, ки нигаҳ кин, ки насколько рӯпарӯш одамера Парвардигор бировардай мондагие, ки нобино ҳаст. Аллоҳ мега, ки ман қудрате дорам, ки ҳозир метавонам, ки бадбахтра мисол нобинот кунам. Ҳамин Парвардигор ҳамин қудратро дорад, ки ҳозир нобинош кунад. Неки ҳамин дарси ибрат набошад, дигар чӣ бугӯ? Субҳоналло, ба Худо, ба Худо қасам, ҳазорон бор шукр, ҳазорон бор шукр, бовар. Ҳаст инсоне ки нафаҳма, барои бузург гуфт, ку беҳтар аз ҳаваи ҳаму ҳайвон беҳтара ки ёну. Дигар бузурге мега, ки говону харони борбардор беҳанд зи мардумони мардумозор. Нигаҳ кун, ки ин Худо мақсаду бузург гуфта, ки гову харе ки ҳаму хизмат мекунад барои одамо, барои инсон, ҳаму инсоное ки як нафаре меранҷонанд, озор метиҳанд, ҳавои хубтара мега. Тасаввур кун, пас ӯ аз гову хара пасттар вора гуфтесай бузург. Барои одами баақл ҳамин басанда. Омин, омин, бародарам. Ба Худо, ман, субҳоналло, бовар кунед, бовар ку, қори ганда зиқ мешавам. Ман мегӯм, ино пага, амино пага чӣ хел зиндагӣ ба сар мебурда бошанд, фарзандои амино аз мино чӣ ибрат мегирифта бошанд? Субҳоналло. Аллоҳ ҳамаша ҳидоят кунад. Бовар куда, ман зиқ мешавам, ба Худо. Инами мегӯм, ки э, биё, ҳичи нагӯм, бовар кун, ба Худо. Ҳичи нагӯм, сабр кун. Алло, зиқ мешавам, ба Худо, гарами зиқ мешавам, ки ба чархо нигаҳ кун, ки Парвардигор ҳамин рӯза фурсат кардай, ҳамин марда ки нобинора дар ҳамин ҷа бировардааст. Мо дидестемаш, таи мо 400 нафар дидестемаш. Имрӯз мо аз ин ибрат нагирем, аз кӣ мо бояд ибрат бигирем? Субҳоналло, нами, ба Худо, Алло сабр тия. Амин. Чор та нест. Инҷо бо кадом кӯдакам? Ҳамин кодиш чанд код дорам? Дарамча? Охи, Шарипов, язнай та ту пад беномус. Ман қорӣ нестам, ман милло нестам. Қорӣ, иҷозат бите, ман бира як бикашм, сар битам. Не, дастном наки, ором бош, бобо. Не, охи, нигаҳ кардам, ман барам мегум ку, ман ҳамин қадар ҳамин наи даттаҳо беномуса, даттаҳо беномуса, ки э Парвардигор, тура ку отата Худо ҷунша бигира, очата ма биёрам, ҳамин қориро битам. Не, гӯш кун мара, гӯш кун. Гуфтум ку, говон харони борбардор беҳанзи мардумони мардумозор. Ҳаминое ки озор додисията, ҳаминоро ҳам гов хар беҳтар гуфта шоир. Ин сухани дигар вазмин неста. Вақте ки гову хар паст, эҳтиёҷ ба дашном кардан нест ӯра, на ки дашном, зеро ки ҳайвон пасттар гуфтакша шоир ҳаминора. Ҳаминое ки дашном менависанд, ҳамиёра ай гову хар паст гуфт шоир: говону харони борбардор беҳанзи мардумони мардумозор. Ай сухани вазмин ҳаст дигар? Гову хар ӯро беҳ боша, ай сухани хуб баъд вазмин ҳаст дигар барои ӯро? Ӯ агар ба ақл боша, ҳамин чиро дарк мекунад, ҳамин калимаро. Бале, бародарои азиз, қори ай ҳисорай. Бале, бале, бародаро. Не, ман мақсад бифаҳмам, ман намедонам, қори просто ма қори просто гап дар сари чия, гап дар сари ҳамие ки неужели ту ба чишмат ҳамира дидестай, ба чишма? Барои ихелин пайғамбари худоро саллаллоҳу алайҳи васаллам, муаллими башара, бачаашон дидан, бо ӯ қадар болош зулму ҷабр кардану барои ихелино мушкиле ки ислоҳ шаванд, то замони худо ҳидоятшон накунад. Барои ҳамин ихелино кадомш ки дашном менависа, блок шимон, гӯ курш кун, бирава, аҳамият нате дашноми вора. Қори. Бале. Рост мегӯй, чем қати ҳамин хел ҷоҳили бесаводу худозада баҳс кардан, чорниш кунӣ, бирава, хубтар аст. Бале, рост мегӯй, гапи 100%, қориҷон. Ман мегӯм, дар ҳамин кам тадзиқ мешавам, ки хелам ино худшона мусалмон мегиранд, ки як одаме ки ягон залалаш расидагӣ нест, медуред, залалаш мети, мегӯй, меравед. Анамин дага, аммо барои ҳамун гуфтам, ку ҳамун шоирам барои ҳамино гуфт, охи, ки говону харони борбардор беҳанзи мардумони мардумозор. Барои ҳамиёя, вақти гову хар айёро боло шуд, дигар чӣ ҷои гапа давуд, дигар чӣ сухан мегӣ? Ҳамин сухане, ҳамин сухани вазминтар ҳаст? Худ як бобои лангари тасаввур кун: говону харони борбардор беҳанзи мардумони мардумозор. Ин сухани вазминтар ҳаст барои ё ки гову хар ау боло боша? Вақте тасаввур кун, хар ай нафари озордиҳанда ки боло боша, ай из дигар вазминтар ҳаст гап аз инсона, ки вақте ай чунин инсона хар боло шава, дигар чӣ ҷои гапа? Барои аҳамият натедаш номои. Агар ӯ ақл дошта боша, ҳамин калимаро мефаҳма, ки бес ки ин вақте ки ҳайвон аймана беҳ боша, пас ман чӣ кор кунам? Ва мега, фикр мекунад, шояд фикр кунад, мега, аймана мурданам беҳ не, ки як гову хар аймана болотар боша. Барои ҳамин ай сухани вазмин барои ӯ дигар лозим нест. Бародари азиз, картаи қори номро шина: 951 641 10 58. Ана, кадомед ки ёрдам мехоҳед, кадомед ки мехоҳед дастгириш кунед, ёрдамаш кунед, марҳамат: 951 641 10 58. Кия дашном дорам? Барои ӯ ризки ки ӯ мегӯянд, ки семья без уродов не бывает. Бо ё набошанд, ҷомеа бо ё намеша, ё дар бо кам кам гуфти, ё ки дар ҳама чи ҳастаи хеле ҳамин дасти инсон, панҷаи инсона нигаҳ ки як хел нест. Барои ин баъзе кунҷ рафтору каҷ фаҳмоям ҳастанд. Иншоалло, умед дорам, ки ё ки будани худшонро мефаҳманд. Соате меша, ки шояд тафаккур кунанд, андеша кунанд, фикр кунанд, ки киянд, ай куҷо омадиянд, барои чӣ омадиянд, бо куҷо меранд, барои чӣ меранд. Шояд ки ҳуш дар саршон биёяд баъд. Субҳоналлоҳ. Ҳой, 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 ҳой! Хайр, Парвардигор сабр бита, чӣ кор кунем дигар? Барои ҳамин сабр мегӯем. Тавфиқ рафиқ аст, ба ҳар кас надиҳандаш, пари товуву зебанда ба каргас надиҳандаш. Барои ҳамин ин тавфиқ моле ҳаст, ки ба ҳар фосиқу фоҷир дода намешавад. Барои ӯ дашном кардан мегирад. Барои ҳамин хотир ақл дошта боша, ҳамин гапҳоро фикр мекунад. Бале, хайр, таваккалшон ба Худои таоло, Худованд. Боракалло. Парвардигор аввал маро ҳидоят кунад, баъд инора. Худо ҳамаро ҳидоят кунад. Ҳидояти Аллоҳ набошад, вой бар ҳолай. Инсон гумроҳу ба залолат меравад. Бале. Аз ҳама вазминтарин гумроҳию залолатӣ. Худованд ай гумроҳию залолатӣ нигаҳ дорад. Барои инсони ба ақл худаш панд, ки Худо қодир ай нобино кардандаву шал кардандаву ин ҳидоя як неъмат, ҳама як неъмат. Инсон бояд тафаккур кунад, фикр кунад. Ҳатто инсон бояд аз ҳамин барги дарахти, ҳамин барги сабзи дарахт бояд тафаккур кунад, ки ҳамин нигаҳ кун, барг баҳор меша, сабз меша, тобистон чӣ гуна аст, зимистон меша, меғалта, хазон меша. Инсонам умраш анами тавра сабза, як од мебине, ки хазон шуд, пир шуду ё марг болош омад. Барои ин бояд тафаккур кунад. Як бор инсон фикр кунад, ай куҷо омад, барои чӣ омад, ба куҷо мера, барои чӣ мера, ҳамин корҳоро фикр кунад, умед дорам, ки ӯ дигар бояд тағйир ёбад. Бале, 100%. Кислота 10 рубли. 10 дона. Количество, цена. Количество, цена. Аҳмед фаҳмида? Мисол диди, як бора накардем, фақат Ай, саломат бошед, Қориҷон, Аллоҳ баракат та. Биброем. Шалпа нашида. Саломат бошед. Мо иншоалло бомдода мехонем, ба дам мегирем, худо хоҳад. Ман ҳамоз мегӯям, як тоҳурат кунам, ба ӯ хотир, агар ки бихоҳем, чахчах кардам гирем, чӣ гап Агар надорад. набошам, хел тоҳурат кун, вақт наздик омад. Бале, барам фаргума, як тоҳурат кунам, насиб худо хоҳад, иншоалло. Аллоҳ муваффақ, комёб, аз фитнаву аз ҳасуди ҳосидо ҳифзтон кунаву Омин. Парвардигор ҳамаи бародарои тоҷика аз ҷамеи фитнаву бало ҳифз кунаву Худо тунҷиву оромию осуждагӣ дар ватани мо доиму Омин. устувор гардонаву Аллоҳи зулҷалол ҷамеи мусулмононро Худо ҳидоят гардона. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Саломат бошед. Саломат бошед, Қориҷон, зинда Худо бошед. ҳаматон муваффақ, комёб гардона. Омин, зинда бошед. Хоб, Худо нигаҳбон боша. Акай Бобоҷон амуҷан. Бобоҷон, э, бобоҷон ҷа. Бобоҷон баъд чӣ қайга гирифтани? Э, бобо бойлангари пусис. Ба фикрам, ховуш бурда чи? Хобиш бурда, бугӯ эфира бикушанд, да. Бобоҷон, э, эфира ки кишта метавонад? Эфира ки кишта метавонад? Метавонад худаш. Эфира киш мегӯяд? Эфир биро. Хеле мегӯм, ки рӯзи 26-ум харид будем, Шуд. Хоб ё бедор? Бедорам, қарорам. Ҳама бирам, як торат порат кунамам. Соат чанд Чақчақ шуд? мекунӣ? Не, хайр, чӣ кунем, бо айдими коршем ки Хоб, Худо Худованд нигаҳбон мустаҳкам. бошад, майли, гап нест. Парвардигор сарбуланд боше. Шабои наз каста салом алейк наки. Омин. Алейк салом кад мета. Салом нагуфтем, алейк ту ба салом. Парвардигор зиндаву сарбаланд боше. Биё, иншоалло, дар хизмати шумо ҳастем. Метрои Люблино, Краснодар 66, корпус 2. Дуогӯ бошем, Худо нигаҳдор. Метро Люблино, ҳиҷома биё, бачаҳои азиз. Боше, широи Худо, ҳазор раҳмат.